Саломат ҳастед? Мо ҳам, шукронаи Худо, созем, хубем. Инами айдуми ами эфир саргардонем, дӯстони азиз. Касе ки омадай, хушомадай. Мо ҳозир кам кам поделиться мекунам. Шумо бошад, поделиться кардан бигиред дӯстотонда. Рафса шуди, панҷта лайка, як одамай. Ваалайкум, Салтанат, хушомадед, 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 хушомадед. Касе омадай, хушомадай. Инамиҷа Сумайя, чорум лайк, раҳмат барои лайк. Биё иҷо, ёрдам кирмонем. 10 одам, ҳафта лайк. Беби, ин блогши боқад. Ваалайкум басалом, Аминҷон Сафаров. Нав пурсидеста буд Абубак. Ваалайкум басалом, салом, апаҷон, созед, хуш омадед. Пухтупазои Сумайя. Дӯстони азиз, 15 нафар, 11 лайк. Апаш, торт заказай? Не, торт заказ не, ҳозир мепазем, дар ҳамин эфир мефурӯшем прямо. Мо хеле эфири завқовар шава гуфта, дар эфир мепазем. Худованд барори кортона тия, раҳмат, Усмон Бобоев. Сумайятаҷи, номи кира монди? Духтарчат Сумайя мондагӣ. Ассалому алайкум, пешравӣ. Ваалайкум басалом. Чанд сум Самсунг? Басалом, ҳозир номаълум чанд сум, ҳозир бипазем, баъд сумша мемонем, насиб бошад. Овардагим? Чер дига, лопатка, шпатула, белай меорам. Салому алайкум, дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Ина имрӯз бо тортпазӣ буда. О, салом алейкум, ба салом. Апа, хонатон куҷодай? Хона дар Мардонай. Ай ҳами эфир мехаранд ба хоҳарҷон Билол. Аку ами як бигем, и сеюм эфир монай, ӯ ду эфири пешинаш харида буданд. Аку ҳозир намедонам, худо хоҳ, мефурӯхтем. Абубакр, шумо ки беҳтарин, апаҷон. Дӯстони азиз, ҳама касе хуш омадед. 15 нафарай, 12 лайкай, лайкҳоро монед. Дастоб, лайкҳоро монед. Хуш омадед ҳама каса. 19 одам, 13та лайк. Ваалайкум басалом, хуш омадед. Ма Тоҷикистон. Салтанат, хонаи ма дар Алишери Навоия, пеши масҷид Мехкалоне. Ма таҷика бошам ки дугонаҷон харам, торти свежий, тозия. Анака кам кам иҷо сар кардан мегирам барои бисквит мон. Дар пуш фарид. Бисквит мона бисёр одамо мепурсанд: бисквитона чӣ хеле тайёр мекунед? Бисквит мона, дӯстони азиз, обычный ай тухм, шакар, камтарак равған, орд, разрыхлитель. Салом, Айтумен Зара. Ваалайкум басалом, хуш омадед, Айтумен. Анака инаи қаймоқай қати сахарный пудра. Дӯстони азиз, ман креми ҳам хеле тайёр мекунам, креми сахарный пудра қати Фариза ҷиба чуҷо? Бисквитора мемонем. Аку мо ҳам ёд гирифтем, худаи хел мондана равонатар биёфта. Ё бисмиллоҳ. Мемонем. Баъдан инаҷа қандоб гирифтагием, қандоба мешакем. Ҳама каса хуш омадед. Хонда мегӯ смсошона. 21 нафар, хуш омадед. Чӯ хирай Самсунг, Самсунг чи качествои ай телефону рӯшан ку, 720 домон, иншолло, туғир нишон медиҳад. Фамилия айки агар барен, чанд сум мешава? Султанат Дарвозизода, куҷо бурдан дар кор? Торти ҳамин бенура ким мехарад? Торти ҳамин бенура ким мехарад? Торти бенура Хоҷаев бура иҷа гузобзан. Э, Хадиҷа Бобоева, Бобоевай, Бобоевнай, гузобзан иҷа. Хай, бенур ягон кас будагис, мехарди. Худу ҳам ба нур бошид. Фамилия айдихтар. Оҳо, торт будай ку, ням ням. Мистер Икс почат назан. Хуш омадӣ, апаҷон. Салом ба ҳаматон. Мебинам, пешравӣ шидестай. Аллоҳи меҳрубон барори кор тиҳад шумода. Инам ризқи ҳамин кӯдакҳо, иншолло. Фатима. Ҳазор раҳмат, апаҷон. Ассалому алайкум, Умар Теҷе. Ва алайкум басалом. И Умар Про чу Умар Теҷе. Умар Про ном таълиш кади, Умар Теҷе. Бо мегум, и Умар Про буд, и Умар Теҷеш ки сурати худ мондагӣ. Хуш омадед, додар. Али, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Созен? Касе Хубем. Моро дастгирӣ мекунад, раҳмати калон, дӯстони азиз. Лайк мемонед, подписаться мекунед, комментариҳои бениҳоят нағз менависед, аз ҳаман миннатдорум. Барои дуои нағзатонам миннатдорум. Бисёре дуо метиҳед, ки барори кортона битие худо. Раҳмати калон, хеле миннатдорум. Ҳамин ҳамаш бо дастгирии шумо мешавад. Майли, майли. Салтанат, дар пеши масҷиди Мехкалон. Куҷо боши масҷиди Мехкалон? Апа, ссылкара кашол кунед. Пухтупазҳои Сумая. Ина, дӯстони азиз, пухтупазҳои Сумая закрепить. Касе наи апада обуна нест, обуна шавед. Ма як бенури дига, Салтанат. Салтанат, хафа нашади, хеле одамо, одамое ки ай дарун дилшон ранги ботлоқ борин сиёҳай, ҳарчи гуфтаам мегирам. Вай 100% омондагӣ, обязательно дизлайкам мондагӣ. Мо дизлайкҳоро дида наметавонем, хушбахтона. Хушбахтона ки Ютуб гуфтае, ки дизлайкотон дига набинед, ҳамаро маҳкам карда дизлайкҳоро. Чанд қай метавонӣ мондаам бигӣ. Ман намебинам всё равно. Ассалому алайкум, Мубориза. Ва алайкум басалом, хуш омадед. Салом, 24-ум лайк, Заповедник. Ва алайкум басалом, хуш омадед. Барори коратон тият Аллоҳи бузург. Омина бону. Омин, раҳмат. Али, боз тортпазӣ? Беҳтарин, ба шумо пешравӣ. Бале, тортпазӣ дорем, насиб бошад. Раҳмати аз ман. Ина, пухтупазҳои Сумаяда будуроед, ссылкаш закрепить кардагим. Касе обуна нест, обуна шавед. Апаҷон, ман як камтар пешравӣ шава, иншолло. Кори беҳ кунед, иншолло, Худо ай шумо розӣ мешавад, бо чанд файзу баракатону бисёр мекунад. Чанд вайной мететон. Чанд вайной мететона. Чӣ ба ки сметанаи фоизуш баланд қати сахарный пудра мезанӣ, сахт намешавад? Чӣ сир дора, хоҳарҷон? Билол пурсидеста. Вай да чӣ бихар, бо барои сахт чидани вай загуститель дар кора, барое ки сметана чанд фоизае боша, ҳамин лат ки задӣ, ов меша. Нав ма шаварма равон кардам, ба ҷои қаймоқ сметана додиан. Шабо гашта рӯй кардам, бечора, бо қаймоқ овард. Баҳора, Блюдаҷон сози, духтар Баноз созай, дастои гула дарро набинад. Раҳмат, шукронаи худо, созем. О, духтар Банозам инамиҷа будбуд када гаштай. Самсунг, Самсунг, ранги кумур сиёҳ не, у хеле одамо ранги кумур не, ранги болото айку, болоти хеле бугни айку дарун Шрек. дилшон. Ҷое ки Шрек зиндагӣ мекард ку, у хеле. Не, дизлайк нест, фаҳмо, Заповедник. Ой, мемона ол бе. Показать. Ютуб, апаҷон, хурсанд бошавӣ, дига Ютуб айдаҳум ҳама дизора тоза мекунад. Э, гап нест, ин Умар Теҷегиса айдаҳум. Ҳозир аллакай мар тоза кардига. Одамои бахила ҳам хел кардан дар кор. Не только Худо чӣ намекунашон, нағз намебинад, бо ҳамин Ютубам нағз намедиҳашон. Ассалому алайкум аз шаҳри Санкт Петербург, Боб. Во алайкум басалом, хуш омадӣ. Ай Тоҷикистон, ба Тоҷикистон хуш омадӣ. Дӯстони азиз, касе ки намедонад, эфири мо Тоҷикистона. Бисёриҳо Оилаи тоҷик, барои чӣ мана намехонед? Чӣ нависед, апаҷон? Апа, ба пеш. Бешӯхӣ, то ҳозира ин кора ягон тоҷик накарда буд. Салтанат, ҳазор раҳмат. Ҳам адре агар торта чӣ кардани боши, адресото гап зан. Именно ҳами мо акӯи шаҳр нав омадагем, уқа намедонем адресора. Примерно бугед, ҳами мардум чанд қадура гап мезанем, дар ҳами эфир сумша. Салом, тортон чӣ ном дора? Кома кама. Воҳ, и хоҳара, апай, и хоҳаре ки мо омад, ҳар дафъа меояд. Кома кама, хуш омадӣ, хоҳарҷон, ҳазор раҳмат, ки дастгирӣ мекунед. Умар Про, ҳазор раҳмат барои чӣ нависагед, чӣ меган ира? Смайли? Не, хеле пул менависанд ку. Чат. О, через чат нависаги, ҳазор раҳмат. Худо ҳами сумта Чанд вайной куни, ютуб тета. 100 баровар зиёд кунӣ. Барори корто битед дар Ютуб. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, ман нав дуромадум. Моам нав сар кардагем, хуш омадӣ. Фарҳунда хоҳарҷон, хуш омадӣ. Биқаб лайк, ҳазор раҳмат. Дӯстони азиз, касе нав омадага, лайкҳоро биқаб. Чӣ бихарам, номша нағз гӯ? Чӣ бихарам, номша нағз бугӯ? А, да и барои пухтанаш мегӣ? Омина, ин барои заказ кардестем? Бале, касе инамҷо мехараша, метиҳемш. Тахмина, хуш омадӣ. Ва алайкум басалом. Манижаҷон, бо тортпазӣ клиента бисёр шидянку, барори кор. Раҳмат. Абдулло Сафаров, ассалому алайкум аз шаҳри Тюмен. Умедворем, ки соз ва сеҳат саломат аст. Худованд нигаҳбонатон бошад. Хайр, хеле ако чӣ хел бомаза шавад, а торт ҳавасам омадааст. Дӯстони азиз, ина ис чиай, ина дар болош кадестам. Чӣ мегӯянд, сливки ай, сливки тоҷикӣ шеф ай ку. Ӯ дафъ марам хеле совети додам, ки шеф бигӯям, қа бамаза, бамаза бидай, на самом деле бамаза бидай. Баъд ма чи андохтагим? Карамел дохтагим, зардак шидаге, вкус карамел ай. Фарзандотон, тахмина, фарзандотон созан, Манижаҷони Азнаҷон? Шукронаи Аллоҳ, созанам. Салому алайкум, дӯстони азиз, касе нав омадага. Сеташ нест. Ҷон, аҷо ляпаш кунем. Инам як бумбум гӯшқати монай то. Ҳамин неке чени се нафар ғам мета. Ирису гир. Чӣ? Хоб. Шаҳбоз, во алайкум басалом, хуш омадӣ. Шуҳрат Шарипов, салом, апаҷон, калисои торта дар Тоҷикистон чанд сум? Килои торт дар Тоҷикистон чанд сум харидем? Чира? Калисои торта. Ина мира? Ба фикрам, аввал гуфта. Ира 45 сум харидем ё 35 сум? Э, намедонам, харандамон намеяд, чизои қимат қимат харид меорад. Дӯстони азиз, ма чие мехарам, нархш намепурсам. Ҳамин бурам, короче, бугам ки Инам хари дар кора бите, мега, тамом. Намега, ки вай чанд сума, чанд сум нест, гирифта оварда мегирам. Пухтупазои Сумая, апаҷон, ма дар ранги шумо фарзанд дият. Иншалло, омин. Хуш омадед, дӯстони азиз. Анаки қактор монбеста чӣ шавад, баъд ма чӣ мекунам. Салом, жизнь прекрасна, хуш омадӣ, ва алайкум. Як луз наметиҳед? Битиша. Бо мурғо набош. Мурғо бошад. Ин торт заказ? Алайкум салом, Мустафо, хуш омадӣ, апаҷон. Ин торт не, неми торта пухтастем, касе бихара, дар эфир мефурӯшем, дӯстони азиз. Салом ҳама, да крем тайёр кунирам нишон мете, нишонмон метиҳен. Крем тайёр кунӣ, крем насиб, дафи дига кремуш сар мекунам. Рӯзи бозор биёед, сета торт мекунем, а. Дӯстони азиз, касе агар надонад, рӯзи бозор Рӯзи бозор не, рӯзи 29-ум. Рӯзи 29-ум канали мо як сол меша. Рӯзи шанбе мо ҳами эфира мекунем, сета торт мекунем дар ҳами прямой эфир. Сета торта ҳами шумо худтон дар ҳами эфир выбирать мекунед. Касе бите бигед, ҳамун хел айноми мо подарка. Алиҷон Алиев, ва алайкум басалом, хуш омадӣ аз Тоҷикистон. Муса, ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Не, нав сар кардагем, нав 13 минут шидаги. Дӯстони азиз, 80 нафаре, 45та лайк. Лайк бепула ё дизлайк бепулай, мондан бигиред, ягон зарар надорад, дӯстони азиз. Омӯзиши Ютуб, бародар, диз зарар надорад. Самый главный буҷақан лайкай, дизлайкай, фарқ надорад, гап нест. Ана эфир шидак, мо бекор мешем аки. Салом ба ҳамаи дермондагиҳо. Во алайкум басалом, Эма Мусо, хуш омадӣ. Салом ай Краснодар. Алиҷон Алиев, хуш омадӣ. Во алайкум басалом. Нағзен, созен ҳама каса? Яксолагии каналро ҷашн мегирем, гӯед? Ҳо, Мустафо, иншолло. Салом, биги лайк, апа. Во алайкум басалом, ҳазор раҳмат. Агар не, рӯзи бозор торт хӯрӣ биёем. Тахмина, ҳо, рӯзи бозор инамҷа се торт мекунем, прямой эфир ҳаминҷа, ин ҳами дар ҳами эфир шумо худтон, инами дӯстони азиз, выбирать кунед, ки да додан дар кор. Хай ку, ҳеҷ кам муҳтоҷи торти мо нест, просто ҳами як садақа ку, хай. Салом, апаҷон, хаста набошед, кӯдакон нағзанд? Ма ҳастӣ. Маҳастӣ, сози хуби. Торт чӣ хел буд? Инами торте, ки розовый динангира, анами хоҳармон харидагӣ буд. Ассалому алайкум, Манижабону ва акаи Солеҳ. Бо тортпазӣ будай? Сабр, сабр. Бале, хушомадед. Сабр, сабр. Омӯзиши Майра. Ютуб. Бурдамону. Ключ гап нест. Омӯзиши Ютуб, ина ключ добавить. Илоҳи, ба миллион раси, апаҷон. Ҳувайдо, ҳазор раҳмат. Мусалмон, салом. Ва алайкум ба салом, хуш омадед, дӯстони азиз. Рӯзи бозор торт харид меоем, набошад? Рӯзи бозор не, дӯстони азиз, 29-ум. 29-ум душанбе. Душанбе, рӯзи душанбе. Рӯзи бозор кунем чӣ? Хай, майла, рӯзи бозор бошад. Серано эфира ку. Папаҷон. Неста вай, уҷо паук неста. Ин ҳам чуҷи ман ҳам қайпук метарси, ки рӯзи бозор. Дӯстони азиз, эма Мусо, ҳама вақт агар торт дилтон бикаша, омада хонада, марҳамат, любой вақт, любой время дари хонаи мо барои ёру дӯстон, апаву хоҳаро, акаву додаро кушода. Нури дида, тоҷи сар. Марҳамат кадаам бигиред. Маҳастӣ, торт ба гап не, бениҳоят ба мазза. Раҳмат барои бори дигар. Саломат бошед. Дарё Влог, Фариза, Фаризабону дар куҷое? На, дар инам ҷай. Дӯстони азиз, лайка фаромӯш накунед, биҷиқен. Дӯстони азиз, о, лайка фаромӯш накунед. Кадом одамое ки канал доред, агар илоҷ бош, поделиться кунед. Дӯстони азиз, бисёр миннатдор мешем, ҳазор раҳмат мегем барои И шумо. торти барои дар салон красоты намебарем. Дар салон красоты худу места. Номи тортон чӣ мешавад? Фарзона, Фарзона, во, холи мо омад. Холо, созӣ, саломатиё хуба? Салом алейкум, салом, апаҷон. Холо нест, Дилноза. А, Дилноза, келина. Дури бадам агане миём. Ҳувайдо, майли, охи, любое время гуфтаистам ку. И ключ чо мена, чо менен? И ключа ичи просто барои ҳами хел пулша Касе гуфта дари хонаша. наметонед, апа Салтанат, ҳами хел пулша гуфта наметонед. Як килош 70 сомон, доставкаш агар дуртар бошад, дӯстони азиз, хай, расчёти ҳаму доставкашам мегирем. Не ки ин ҳами наздикиҳо бошад, 10 сум, 20 сум боша, ягон проблема неста, мебарем то ҳамун ҷои даркорӣ. Ассалому алайкум, созем, мардум. Зуҳро, хуш омадӣ. Ва алайкум басалом. Муҳаммад Алиев, о, дер кардем чӣ? Не, Вай. дар вақт шумо де. Торт закаса, апаҷон Эма Мусо? Не, инамиҷо ҳозир мепазам. Касе ки харидора, инамиҷо нарх мемонем, мефурӯшем. Касе ки мехара, марҳамат, ами дури шаҳр, қарибгиҳои мода боша, шаваро мебара, инами ҳозир дар эфир метия. Фатима Эшон, ключ барои чия? Ключ агар канал дошта бош, ссылката мемонӣ, инами ёр, рафиқо, бародаро, апо, хоҳаро обуна мешаванд, дастгирӣ мекунанд. Ба худо, торт бисёр дӯст медорам. Номи торт чӣ мешавад? Номи торт ҳамиҷо касе бихара, номша мемонем. Дарё Влог, язна, ссылкаро закрепить ку. Гап нест, ина Дарё Влог. Дӯстони азиз, касе Дарё Влог за обуна нест, бидроин, ина очаш мебарад. Уна ӯ хеле оварда будум ку, дина биги бар. Чӣ гапай дар инҷа? Мусо Назиров, инҷа тортпазӣ, прямой эфир. Агар маъқул шуд торт, нархи торт килош 70 сомон, 70 сомон. Ҳам гири наво боша, мебарем. Не ки агар дуртар боша, раҳпулишам метиҳем. Салом алейкум, Солеҳҷон, бачам. Бисёр як одами дилкушод ҳастен шумо. Ҳамаро даъват кардесен хонатон. Ҳар касам и хел дилу ҷигар надорад. Мариам, Мариам, ҳазор раҳмат, апаҷон. Хуш омадед ба канали мо. Акаҷон, ман ба калид диҳед, забон донӣ. Майла, ина, касе калид дар корад, дӯстони азиз, гуфтан бигиред, ключ проблема нест. Не ки ягон мурғ омад, мурғхона роҳӣ кардан бигиред, тухкунӣ. Ҳарчи ки пешум пур пури тортай, агар не, дар дилум армон мемонд. Саломат бошед. Манижа, и торт заказтай? Исломиддин, не, и торт заказ нест. Ола ҳам прямой эфирда агар касе маъқул шава, вай мекунем, мефурӯшемша. Ма харем, Хуҷанд мебарем. Мусалман, Хуҷанд ай ҳамҷо бихарид, арзон меғалтиса. Салому алейкум, апаи Манижа, дер кардам. Нурилло, дер накардӣ, ҳоли торта нав сар кардем. Эфири шумо бисёр шавқовар, ба ман маъқул. Али Саидов, ҳазор раҳмат. Ин дар ТЖК ба лове ҳо, и дар ТЖК. Саломат бошен, Мусо, манам аз Қурған. Салом аз Миср. Во алейкум ба салом, Сара В, хуш омадӣ. Ба Қурған доставка дорӣ, брат? Мусо Назиров, ба Қурған доставка дорем, не ки ҳам раҳпулиш қимата. Саломатиҳо хуб барои модарҷонам. Забон дини ключ дорӣ ку. И торт то Хуҷанд мераса, ки шакароб мешавад. И торт то Хуҷанд мераса, ки шакароб мешавад. Фаршированный торт мешавад. Салом, беҳтарин Эма. Ба фикрам, тортона хеле бо мазза ҳай, айвичон маълум. Апаҷон, дастотон дарда набинад. Ҳазор раҳмат, Эма Мусо. Салом, созен, Манижабону, дер кардам. Билол, дер накардӣ, ҳоли нав сар кардем. Апам куҷо рафт? Апа дин ами кира, Фаризара ҳозир куҷое бурд, меояд. Мехоҳед дар муддати кӯтоҳ забон борбад 122, борбад 122. Салтанат, борбад мо ҳаминам борбад 64 дем. Ин наздикиҳо боша, ягон проблема нест, ҳам килош 70 сум метаи, мебарем. Салтанат, борба ҳами кучукмо борбад 64. Инаи Салтанат гуфтеса, борбад 122. Гап неста. Ин наздик боша, бе ягон чи ҳам килош 70 сомон метаи, мебарем. Хуш омадед, дӯстони азиз, 97 нафар, 70-та лайк. Лайкора монед охи, лайкора. 100 нафар, 70-та лайк. 100 нафаред, 70-та лайка, дӯстони, 70-та лайка. Дӯстони азиз, агар илоҷ боша, одамое ки канал доред, апаҷоно, хоҳарҷоно, бародаро, сообщество монед, дастгирӣ кунед. Иншолло, ки дар ҳақтон дуо мекунем, Худо. Мо ҳам сообщество мемонем, шумо якам-кам. Ман ҳами қариб ҳамаро қариб мондагим да. Туркманистон чи? Салом алейкум, торт Кулобҷон, торт Кулобҷон роӣ мекунед ба очаҷон? Марам илтимос, ответ битем, ака. Зулфия Азамҷоновна, Кулоб аку раҳуш дуртарай, хоҳарҷон меша, апаҷон меши, ҳаму раҳуш покрывать намекуна охи. Апа, ба пеш, то Ваҳдата чанд сум мебарем? Ваҳдат тарафи Ромит. То Ваҳдата, то Ваҳдата намедонам раҳпулиш. Раҳпулиш, дӯстони азиз, агар ҳамин наздикиҳо боша, раҳпулӣ ягон чи дар кор нест. Не ки агар ина дуртар бошад, дина бовар кунед, ин ҳами хоҳарҷонмоно бурдем то нуҳум километра, торта 200 сум фурӯхта будем, 47 сумуш да такси рафт. Акуи торта ба такси набарӣ, и хеле да маршрутка то уҷоро мебарӣ, ҳамаш пачақ меша. Тоҷикистоно медонед шумо, дӯстони азиз. Ё ки ягон кас омода бигира, ҳам килош 70 сомонӣ, ягон проблема нест, одамои мошиндор. Борбад чанд сум? Салтанат Дарвозизода, борбад 122 бепул мебарем, килош 70 сомон. Ин ҳаминҷа кило мекашем, дар пешут мебинӣ. Ҳаминҷа тарозу дорем, кило мекашем, килошро ба пул мегирем, мебарем, метиҳем. Мусоҷон чиба? Ғариббача, салом, апаҷон, дастако дарда набинад, чӣ қад зани хушбахт. Раҳмат, ва алайкум ассалом. Ғариббача Муҳоҷиров ё ғариббача холи? Просто ғариббача. То нуҳум километр чанд сум мебарӣ? То нуҳум километр дина бурдум, ҳаминҷа такси хати то онам пеши бозорча буд, чӣ буд, 47 сомон такси гирифт. Салом, апа, кремша айдилал кадем? Не, не, Дилала партуфтем. Наҷмиддин Нуриддин, кремша айдилала инҷа якду ёру рафиқ, апа, хоҳаро гуфтанд, ки Дилала аймода буромдай, сливка. Сливкаи Шеф биги гуфтанд, сливкаи Шеф гирифтагим, дӯстои азиз. Сливкаи Шефо. Мусо Назиров, э, хушрӯша шинос мешавем, кира гуфтаеста бошӣ? Ягон кас чақчақ киса боша. Манда бисёр маъқул шид, акаҷон, як пурсидум, акаҷон. Беҳтарин, дастотон дард накунад. Вай, Мусоҷон. Ака, ма гирифтум. Ша, тамом. О, Салтанат, ина дарвози. Дӯстони азиз, торт тайёр нашуда и Салтанат Дарвозизода гирифт. Номша чӣ бинависем ина? Дар кор бошу, номшо болошо менависем. Чизе бигӣ. Як беморда мегирум. Аа. Майла, гап нест. Фаридун омад. Салом, Сумая, чо кардӣ? Чашма боло рафт. Сливкаи Шеф ранги дилала порошокай? Не. Бугуша. Жидкий ай. Жидкий ай. Боз бен оварда нишон метам. Дорем, запас гирифтем. Сливка чанд процент, апаҷон? Сливкаш 26 процента. Сливкаш 26%. Ҳамун қутича. Қутичаи сини кабуд. Куремтона нишон, оли қутичаро нишон метем. Ҳама каса хуш омаде, дӯстони азиз. Як бори дига, касе ки наомада, хуш омада. 147, 145 одам, 76 та лайк. Лайк камоне, дӯстони азиз, дахалденикай. Ман хонда. Ҳама каса хуш омадед. Инами торт ҳозир тайёр мекунам. Насиб боша, насиби касе боша, инамиҷо метие мера. Ва алайкум басалом, Муҳаммад, хуш омадед. Дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Лайк бепулай, пул кати нест. Хуш омадед, апай Зарина, созен, хубен? Ва алайкум басалом, Уми аст, хуш омадед. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Инамиҷо Фаридун, ина, дӯстони азиз, крем. Биги, Фариза. Шеф докторай, шеф дукторай, шеф дукай, чи ай, намедонам. Инам хали я литра ҳами 27 сомона. Чанд сум гирифтӣ? 27 сум ё 30 сум? 27, 28 сум, 27 сум. Хай, хулоси гап, нами язнатона мепурса нарша. Нами ячи дар кора меги, мера мега, нам хали буте, тамом. Чанд сумеш мегирим, меоя. Дӯстони азиз, ина Фаридун қати ки Фаридун навай мактаб омад. Фаридун қати Фариза. Салом алейкум, дӯстони азиз, шумо чӣ хелен, созен, хубен, самтесоз? Хуш омадем дар эфири мо. Ман аз мактаб омадум. Баҳои ду гирифта. Фариза, салом алейкум, дӯстони азиз қати. Биги, дада, айгардан буфрор, я салом алейкум, на? Дада, бигиша. Як дӯсем биё. Я салом алейкум, дӯстони азиз қати. Ҳо, зур будай, бешухӣ зур будай. Ба маззае будай ки. Ҳоз ба майда я чи добавка кадагиюм ира? Чи добавка кадагиюм? Карамел, ой, карамелам оварда нишон метим тона. Ягон чи безеби хайном дилала рафта. Ай мода рафтаги, дига дилала. Мариям, Мариям, аз кадом магазин гирифте сливкара? Дар як торт 1 литр расход мешавад. Ай садбар гирифтем, аку расход шуд. Аку да я литр ма фақат барои наи чи украшенияш гирифтагиюм, не ки дурунша ма қаймоқ кати кадагиюм. Да агар я литра бизанӣ, ҳам дурунаш, ҳам гул андохтанаш, ҳо, якта мера, я литр мера. Инам торти 22, 25 да я литр свободно мера. Дӯстони азиз, 142 нафаре, 81 лайк. Агар илоҷш Имкониятш боша. Боша, лайка, дизлайка. Че? Ема, бихон. Бабзан, чӣ ди намехонӣ? Лови сливка бамаза мешавад. Мебахшед, торта дидум, ой, даҳанум рафт. На самом деле, братан, ҳазор раҳмат. Сумая, хонаи очат кай мере? И байнишон Умарова, новый подписчик. Оиша. Фарик, салом боши, додарҷон. Зулфия Фарик, саломат бошӣ, додарҷон. Ма Фаризабону, саломат бошӣ. Ва Фаризабону дар Германия, Мусоҷон, ум Фаридун чӣ хелай? Муҳаммад Фаридун созай. Салом алейк. Сахарный пудра добавить кунӣ, зур меша. Сахарный пудра добавить кадаги магане. Бромадай бугу. Оиша ози дар раҳ рафтестам. Дайте ключ. Мафтуна влог. Ке Мафтуна? Ҳам влог боша, значит, ва ё блогера. Мафтуна влог ба англисе? Саузака? Не. Али Саид, раҳмат, ки ба саволо пурра ҷавоб медиҳед. Сливка ба миксер мезанӣ ё тайёр мекунӣ? Тайёр. Ба миксер мезанӣ. Чанд рӯз рафтесай, Сумаяҷон? Иха чӣ хел тайёр мекунӣ и крема? И крема меандозӣ, камтарак, хеле температураи хона бояд боша. Камтарак чӣ мекуниша? Якум лад мезанӣ, баъд сахарный пудра меандозӣ, баъд полный лад мезанӣ то ғавсак шиданша. Торт ма дарорӣ кунед, имрӯз тӯи май 14 сола мешавад. Сабр, сабр. Салом, беҳтарин апаҷон, Худованд нигаҳбонатон бошад шуморо. Саид Салоҳов. Раҳмат. Шуморо ключ наметима. Мансур теже, Мансур теже 01, ина ключ. Я ваш новый подписчик, Мафтуна влог. Спасибо большое. Аку карта кунум, мегум, тайёр шава, миём сразу. Аку карта кунум барои чи? Ба пеш, брат. Дило, ҳазор раҳмат. Кома кама, апаҷони азиз, иқа торти хушрӯ мепазед, дастотон дарда набинад. Раҳмати калон, хоҳар. Рамшод, 92-юм лайк. Ассалому алайкум ба ҳама. Ваалайкум ассалом, Рамшод. Фақат влогомо намебинӣ, ба фикрам, эфиромо доқа намеоӣ, вақт надорӣ. Хай, қарор накарданаш қадар корам нест. Гирду шуда, чӣ кунем ва чӣ дар кунем? Апа, шумо ягон ҷода хондагиед? Салтанат гуфтеса. Не, хоҳарҷон, ягон ҷода хондагӣ нест. Созен, хубен ҳама каса? Рамшод. Шукронаи Худо, мо созем. Ай худат бипурсем, хоҳарҷон, сози, хубӣ? Зарина, салом алейкум, апаҷон, ҳамин нархи торт чанд сума? Ин ҳамин торт ози кило мекунем, баъд мегӯем тона охирда. И Як крема килош 10 сом, як килош 70 сом. Як як килош килош 10. 10. И крема чӣ хел тайёр мекунӣ, ба чӣ тайёр мекунӣ? Илтимос, ҷавоб тен, апа. Дӯстони азиз, и крема просто мегирӣ. Ҳозир инами охир ягон кас заказ бигир, ма ҳозир тайёр кунам барои пагаҳа. Ман хеле тайёр карда монданда уқа ғайратам намеша, барое ки яке безеб меша. Салом, молодец, Манижа. Чӣ кор кардӣ, ки шуд нарафт дига Москва? Шавҳари ма баъди шавҳари шумо омад, лекин билет гирифт бо Нигора. Ва, шавҳаро дурафт Нигора ҳамроҳива? А. Ку, Манижа, тез украшение ку, мусулманка. Майла, хоб шудааст. Ҳозир анаки сар мекунем украшение ша. Мада чӣ дар кора? Ина ма аллакай намёро гирифтагӣ, мамё сливки ан. Дӯстони азиз, ман ранг кардагиём, се ранг кардагиём: якта розовый, якта чи, якта асосӣ, ина коричневый. Саид Салов, ирам заказ ай? Бахшиш, мо навдуромадем. Не, заказ нест, ина инҷо тайёр мекунем, касе мехара, марҳамат карда мефурӯшем. Ма чӣ биёрам? Ихли ихли. Ҳама каса хуш омадед, 154 нафар, 97 лайк. Бахилӣ накунед, лайка бумонед, дӯстони азиз. Ваалайкум ба салом, дугонаҷон. Шукронаи Худо, мо соз, шумо созем, хубе? Шукронаи Худо, созем. Сабр, апаҷон, шумо созем, хубе? Лайкҳоро монен, касе буроварда, бахилӣ накунен. Хубӣ? Наҷмиддин, о, бале, хонумон дар тарафи мардона. Ҳама касе Апаҷон, хуш омадед. Апаҷон, ман қити духтарам тамошо мекунам. Як бор номи духтари марам бигиред, Оиша. Оиша, духтарҷон, сози хуби, духтарша? Як торт равон кунам та. Апай Манижа, бугу мара муллом зурай. Қайтарма кадаги меша. Ғарибача, и эфирда бисёр занҳо иштирок мекунанд. О, и эфири пухтупазай бисёртарги занҳо иштирок мекунанд. Дӯстони азизам, хеле ма пай монда мерам. Дилия Теҷе, салом, дугонаҷон, сози, хуби, фарзандо нағз, язна, ҳама каса соз, зани боҳунари охи яктаи, Манижа. Шукронаи Худо, созем. Дилия Теҷе, худат сози, хуби? Э, дар мо инамҷо Фариза ғам дода шишта мона, инамҷо ман торт мекунам. Як хулиганка. Манижа Қандул, сози, хуби, кӯдако созанд? Ҷавоб додам. Доди ҷавоб. Шукр, соз. Намҷо гаштем, хеле айдуми айдуми кору бори Ютуб даво даво када. Дугонамо омадаям, хали шикаста иҷая. Ман ассалом, тортон бад сансум, тортон бад чанд сума? Имрон Сайбов, торт килош 70 сомон. О, як шиносум аганда. София Қандоли, сози, сози, Оиша Фатимотова, Манижаҷон, Муҳаммад Эр, Манижаҷон, созен, хубен? Агар мешуд, 100 лайк мемондум. Муҳаммад Эр. Раҳмати калон. Якуми хел кадам. Ғарибача, а шумоям аккаунтона ма куҷое дидам, апаҷон? Зара, хуш омадед, хаста набошед, апаҷон Рамшод. Подписаться кунед, пожалуйста. София Қандул ждать Рамшод. Э, вай худш тохунамон дар эфир. Ҳастем ку. Номи бера мам Аиша ҳаст. Ба фикрам, аз ҳама подписчики калонсолтон ман ҳастам, таги қариб 60 сола. Марьям, Марьям. Хуш омадед, апаҷон, раҳмати калон барои дастгириётон. Зулия Некрузова, ассалому алайкум, апаҷон. Эфир моноз маҳкам мекунан. Биё, иҷо бес. Торт кило каше чанд кило будааст? Инами Фариза намира нағз мебина, ҳоли я дутуб темшай мехӯраку. Сафия, торт килош кашида чанд кило будай? Ҳозир торта тайёр кунем, дар ин ҳами эфир кило қити мекашем, дар пештон нишон мекунем. Пеши торт бураязна гулдозиша бинем. Пеши торт бураязна гулдозиша бинем. Салом, Манижа, хубен, созен, Гулсанам? Шукронаи Худо, созем. Ина, дӯстони азиз, ина дидесте, инам иҷода ман хат кардам ку, пай кардам, инам халӣ кардам, мерамаку наам паёи кардагим. Манижа, дар комментария менависум, секрети истодани шавҳарта бугӯ. Чӣ? Нигора Ҳамроева, дар комментария менависум, секрети истодан. Ба ҷои суратман ман нахонам, нома нахонам, шу бихонам. Салом, апаҷон, сози, хуби, кӯдако нағз? Ман ҳам ҳама влоготон тамошо мекунам. Гапи мара нагирифтем, дастархонтон нишон надодем. Ҳамин шаб нагуфтем, бия дастархон нишон метем, иншалло. Эма Мусо, апаҷон, тортпази номи бидастен, мошолло, не ки тортпази номи будастен. Истоден, истоден, мо гариб. Ассалому алайкум. Салом, созен, нағзен, ҳама каса ай Германия Мадина Лике. Ваалейкум басалом. Дӯстони азиз, касе нав омадаге, лайкҳоро монед. Роман Мурад, салом алейкум, созен, тинҷен? Ваалейкум басалом, хуш омадед. Манижа, монда набош, монда набошӣ. Ман аз шаҳри Санкт Петербург шуморо тамошо дорам, хеле олӣ, молодец. Ҷавоб теохи, бо тур гап бесан. Манижа гусар. Хуш омадед, дӯстони азиз. Ма ишбои саргардонам, гапма нагирифтеста, насудеста. Биқапун, биё. Ҳама каса хуш омадед. Ман ира аку айдими ишидам барои мо. Раҳмати калон барои дастгириётон, ки меоед, дастгирӣ мекунед. Духтаро, эфири пешина ки ҳаст? Ма сабр, сабр, теҷек ҳа чо карда бошад аз мо таи байнихшон Мусо ҳамида намедонад, дар ғами шавем. Сабр, теҷеки дугона созем. Мо гуфтим, соф мега айту. Ассалому алайкум, беҳтарин ҳоҷи бобо. Ва алайкум ба салом, хуш омадед, дӯстони азиз. Касе нав омадага, лайкҳоро мона. 156 нафаред, 113 лайка. Ҳаме очима омода истодига, ки бо чат буром диҳан, чи дига нанависодия. Дӯстони азиз, очима, очам, падару модарам бугум, акӯи хелоз мегӯянд, ки девона шидӣ. Падару модари ман инами фақат маро дастгирӣ мекунанд. Раҳмати калон. Маро тамошо мекунанд ҳар рӯз видеома. Во нагӯяд, ки мо ба ҷои видео мекунем хешомо. Иш калонтар омад, хеле чӣ гап надор. Якта, дута. Ира бите мешини, аккуратно мекунӣ. Не, ма ихали зона мондам истам. Сета бикунам, як, ду, се. Не, чуба чорта. Болои вақти усу бошад. Толе. Тамом. Бе поёнтар, поёнтар. Ана инҷа. Бар то инҷа. Хел. Поёнтар. Ана. Уровени ма шумои. Болотар. Инҷа. Болои бар. Ана инҷа. Хуш омадед, дӯстони азиз. Ҳами якумша бибина, ба ма дальше бикунем. Ина. Инам хали када мерем аку. Ана ку. Айҷа. Ай айҷа толе, айҷа толе. Стол мегирам. Э, чӣ то айҷа нагирифти? Мебинам кӯдакон. Мошини, эй папа, мошини, Бیا با қафари. мошини. Бес, Наҷум. бес. Пока, пока. Лайк, лайк, лайк. Чӣ хеле торт? Ахли пока. Бес, мама хапу. Стой! Майли. Як тортона мо дай мо ин садақа. Э, апаҷон, чи? Ин номи фамилия, фамилия. Ай. Хуш омадед, дӯстони азиз, ҳама каса я бори дигар. Ма бигӯ, бихом. Чӣ кор мекунӣ? Бихон, гап зан. Я бори дига хуш омадед, дӯстони азиз, ҳама каса. Касе ки нав омадай, хуш омадай. Муқим салом мегам, Афтуна влог. Апаҷон, номи торт чӣ боша? Бисквитный торт ай, дӯстони азиз. Фаризара дида хурсанд шидам. Фарзона. Даста дарда набина, апаҷон, гап нест шумода, Язнаҷон мегӯяд. Мафтуна се подписчик шид. Салом алейк, апаҷон, ҳамин ки торт рост кадасой чанд сумай? Намедонам, ози чӣ кунем ша. Мафтуна када, Мафтуна сози хуби, Мафтуна мегӯянд. И Язна дасту остини боло када, худаш саркад чӣ. Бале, апа, дарав кун, уҷа мардум торт жида доранд. Майлаш, гап нестай, ма келин нестам, ма оли кӯдакам, мега. Апа, дар эфири оянда я медовый тайёр кунед. Майлаш. Соф видеои амазонкара диди? Ӯ рӯз келаз дар хонаш талхакаф ҷошта отписаться кардам. Хуш омадед, дӯстони азиз, ҳама каса, 149 нафар, 125 та лайк. Лайкҳоро бимонед. Забон ма дина обуна шудам шумода, мегӯяд. Хуш омадед ҳама каса як бори дига, дӯстони азиз. Касе ки нав омада, хушомадаи, лайкҳоро монед. 145 нафар, 126 та лайк, намедонам чандта дизлайкай. Алло, Мафтуна мега. Бахайр, байни хитон гап задесед, ма байнои хитона намехонам, ини болотар мерам. Ягон та савол дошта бошед. Влогҳои оилавӣ ссылка мондиян, касе обуна нест, обуна бишавад. Ҳо, иҷо домик кадестем, кирпич рехтестем. Чӣ гап намезанед, Мафтуна? Раҳмат, ту мардак бошӣ, дига на менавӣ. Ма туро одам ворӣ гуфтесам, нанавис дига. Маҳсулотҳои торта биёрам, чанд пул мепазен? Гулнора Аминова, хонатон дар куҷое? Маҳсулотҳои торта оварда метонӣ? Ҳамаша биёрӣ, хай, боя намедонам охи. Чӣ тавр гулдоз шид? И чӣ таври гулдозӣ шид, Сафия? Ози гулдозиша пеша и просто камтараки домик кадисташа нагуфти гапоям. Апаҷон, сози, як ключ момбуте. Ҳоҷи Сафар, хуш омадед ҳама каса, 147 нафар, 130 та лайк. Лайкҳоро монед, лайко бепулай. Сафед кун. Тайёр кардаги нест? Ҳам нишон. Дӯстони азиз, нав гуфтеса бурде, чира нишон буте, тайёр кардан шоз нишон метем кона. Мада сафед дар кор шид, барое ки мо нақшаша дига хел кашида будем, якташа аёдмон бировардай, тайёр накардам. Салом алайкум, Мафтуна. Бо тайёр кардан. Салом. Илтимос ҷон, ҳами эфир ҷанг накунем, монен соз бинем ячира. Ҳамамон дар ғарибӣ худмона зиқем. Админка созем, гулако фити язна созай. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз, як бори дигар. Ина ҳозир ма сливкиро нишон метем, амира чӣ хел тайёр карданша, дӯстони азиз. Сливкаи ма аллакай температураи хонай. Миксери мара бечора. Инаира ис мегирем. Ина иҷош този сафед мекунем барои вай хеле иҷош нопуррай. Хай ман иҷоша камтар хато кардум. Ҳеҷ гап надорад. Камтаракай. Барои ҳамо ина мегирем ина сливкира мегирам мерезам. Мада камакак дар қурай, дӯстони азиз, мада бисёр дар қур нестай. Ира нигоҳ кунед, нем хела ина. Ранги ҷирғот бурина. Ҷирғот бурина ина. Ҳамиқа басай ба фикри ман. Модар. Анаку ина сахарный пудрай. Якум камтарак лад мезанамша, камтарак. Я омехта мекунам, баъд сахарный пудра меандозам. Зофия Азамҷоновна, акаҷоном куҷо чи чақчақ намекуна баб зани? Ма Камтар зиқ шид. Инаи ма зиқ кардимша. Инам ҷоше дига хел бояд мекардам, дига хел кардам, ами аймада бисёр переживать кардеса, зиқ шидак. Ҳапқа чӣ кардесамша зиқиш намера. Салом алейкум, ака, апаи Манижа, бонуи беҳтарин оилаи тоҷик дар Франсия. Хуш омадӣ, ҳамшаҳрӣ. Инам ҷо қалчи суда ма боша ҷурам кардест. Почему? Там поставь розетку. Там Туда? белый же есть. Да. Бахшиш ба ҳамаи одамое ки эфирда разбор кунӣ, диромона бошен ё ки торт заказ кунӣ. Гулнора кадом ҳичи намекуна апа созай. Апаҷон, илтимос, чанд солаем бигем. Шурик, апаҷоно 27 солаем. Дӯстони азиз, иҷа як гапае ки вақте ки дар эфир мекунӣ, и дигар гапае, вақте ки худу тоқа мекунӣ ку, вай дигар гапае. Барои чӣ ки дар иҷа туро яксаду чанд одам нигоҳ кардаиста, уҷо худу тоқа мешинӣ, ба шикам хута мепардозӣ, ба зону мезанӣ, як бало карда шурӯъ мекунӣ. Иҷа бо камтарак ранге ки ҳолои худу тоқа мекунӣ, ҳоло намеояд барои ҳамо. Салом алейкум, имя нет, фамилия гирек. Ва алейкум басалом. Куҷо гирефтӣ? Ҳеҷ гап надора, зир нашаязна, моди осон беайб нест. Сори, сори, салом. Ӯ баракаи мурдан шуд. Ина, дӯстони азиз, не тайёр шид. Дидед, чӣ қадр шуд тайёр мешавад? Акаҷон, чақчақ кун, торт 100% меояд иншолло. 100% меояд иншолло. Ман ҳушум ба шумо. Ман бояд як рад намекардам, як рад шакардам, хайр дигар надорам. Мусо, бар падари ақлу наълат, бар падари худам, бар падари аҳли оилатам. Ҳавои уда. Ба ҳами Блок кардам, ақоратҳо. да? Гумша, нобуд ша, падарсаг, айҷа. Нахотем як духтари ту ҳам хеле ҳақорат кунӣ. Инҷа ва духтарон нестан, инҷа ҳамаш занакон, Ҳам бир занакон. дафши мардакои ки ҳол гапҳо мезанед, наёед ами эфир Ту лучи. чӣ хел марде ки ту ранги занак будӣ неки. Нахотем буромда дар экран дар ҳамин қодам тамошо кардестай ҳақоратҳои ҳам хеле кунӣ. Ту як охи падар будӣ, ту занаки, мардак нестӣ. Вай ҳаму Мафтуна влог, вай ҳами як хоҳарчаро ҳақорат кард. Дӯстони азиз, касе ҳаминҷо, апаҳо, хоҳаро, касе ҳаминҷо чӣ дора, ключ дора, ҳамхели одаморо сразу блок кунед. Фарқш нест, кира гуфтаеста, кира нагуфтаеста. Ҳаминҷо як хоҳарчаро ҳақорат дора. Ӯ падар нест, ӯ як занакай ба номи мардакӣ медурояд, хонасӯхта. Ва як занак вай одам нест, ай бугӯ, ага не? Мардакои хеле занаканд, занакои хеле одам нестанд. Мерам ман шаҳри Казан. Гулнора Аминов. Хулиганка, ҳа-ҳа. Ман намедонам чӣ хел. Асмоара ҳақорат кардестай. Ака, мара ключ диен. Имя нет, фамилия. Намекунӣ? Не, би чӣ кор мекунӣ, бикор. Каракадагӣ кор. Ака, мара ключ, ключ додум та имя нет, фамилия. Апа, бурдем, нек эфир накунем. Майли, майли, Салтанат, бурдем, эфир намекунем. Ҳар як девонаҳоро аҳамият натиҳен, ӯ ай бахилишона меган. Ҳамҷа чӣ гап шуд, ман худам насрен набуд, нахондаиста будум, дуромда ӯ як хоҳарчаро ҳақорат кардаиста, ӯ хоҳарча ҳар дида ҳамҷа ҳар як эфиро монду, ҳар як чиҳо монду медурояд ҳамхел. Майла, шумо казандаен, Софияҷон, ай ҳамада хуб креми ай болош гирен. Ман Душанбеда ҳастум, Гулнора Аминова. Моам дар Душанбе. Дӯстони азиз, касе нав омадагиай, обуна нестай, обуна шавед. Лайк мондагӣ нестай, лайк монед. Ман нафаҳмидам, чӣ ди ҷош холӣ монда. Ягон гулак мекунӣ. Бобо мехоҳӣ. Гулнора, салом. То ба одамо дар таво бахиланд, ки диз мемонанд. Майли, ҳеҷ гап не, дизай, лайкай монанд, мондан бигиранд. Зара, давай подружимся. Мара реклама ку, баъд бо қаҳрӣ мекунем. Мафтуна блог. Ҳоли мара шавҳарам иҷозат бита, канал мекушом. Гулнора Аминов. Апаҷон, сер сер кунед гулмонира. Гулмонира ждать дорем, сар кунед. Биг болош гуландоз. Ман хеле макунам сода болош. Чӣ хелӣ? Ина хеле. Байнашу гул намендозӣ? Байнаш гул мендозам. Хар буку. Якунам хеле кунам чаша. Майли. Дӯстони азиз, хаем хеле ози ҷоши бо камтарак ози ман тағйир метим. Бисёр бад чиза. Я чӣ намондӣ? Бигир. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Марҳамат, саволотон боша, савол додан бигиред. Бисёри бисквит савол метиҳед мода. Мо бисквита нишон додаем, дӯстони азиз, ҳама. Ҳама намудча бугем, нишон додагиюм, чанд хел пухтагим. Ам бисёре ами дар канали ма беғарз аму бисквит диге ҳеч нест. Дуромада, дуромада бибинед, чои хушсоза ҳастай, бисквит ҳастай. Али Саидов, апа, гулмониро сар кунед, ҳозир вақти шом мешавад. Ҳеҷ гап надора, охи бо шумо то наметавонед декор бошед, мо меоем. Шом табухон давомша тамошо мекунем, апа. Ғариб бача, чӣ гап не, Гулнора. Влогҳои оилавӣ, дӯстон, обуна шавем. Дӯстони азиз, ина влогҳои оилавӣ бидроем. Ҳами торта камтар истар монед, битова. Натофтеста, качествои телефон созтар ку. Салом, ҳар рӯз торт мепазед? Дастархон, дастархан таҷичка. Почти ҳар рӯз. Кадоме дар Душанбе ҳастед, шугарин карданӣ бошед, биёем. Шугарину ше реклама тамошо кестам. Ин беҳтарин крема, ман бисёр истифода мебарам. Ин креми сахари пудра андозӣ, беҳад зур мешавад. Сахарни пудра андохтам. Апаҷон, гирдаша шоколади сиёҳ мекардем. Гулнора, шугаринг чиай? Шугарингш намедонам, Мариам. Шугаринг. Бахшиш, дӯстони азиз, бахшиш, Гулнора, навакуда нафаҳмам. Мафтуна били, апаҷон ҳар рӯз мекунам. Бале, апаҷон ҳар рӯз мекунам. Дӯстони азиз, анака гул меандозем, гул меандозем. Дӯстони азиз, касе канал дора, касе чӣ дора, агар ки илоҷиш бошад, дар сообщество монед, поделиться кунед. Ҳами рӯзи 29-ум каналмон як сол меша, якум видеои партофтагимон як сол меша. Ана чӣ мекунед? Подписчикомон 130 нафаруш намерасад то 5000-а, 120 нафаруш намерасад. Агар 120 нафар биёя, аҷоибот мешавад. Ятайҷо кунам, ятайҷо, ятайҷо. Дӯстони азиз, гул меандозам, нигоҳ кунед. Ҳа? Калонтар бурдам. Чанд нафаранд? 131 нафара, 149 лайка. Дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Ҳама каса хуш омадед. Ҳама каса хуш омадед. Раҳмат, ки меоед, дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои бениҳоят хуб мезанед. Дӯстони азиз, агар илоҷиш боша, ҳами канала дар сообщество монед. Одамои каналдон, апаҳо, хоҳаро, каналдоро поделиться кунед. Рӯзи 29-ум канали як сол меша. То ҳаму 29-ума, то яксолагиша 5000 шава подписчикомон. Бениҳоят хурсанд мешавем аз шумоён. Бениҳоят блюдо хурсанд мешавад. Хай, ман хурсанд мешавам. Ина, дӯстони азиз, ма ози садбарг мекунам. Намедонам, ягон бор хал кардагӣ нестам, фақат атанаш кардагим. Ман дар Душанбе ҳастам, ҳоли моҳи январ мерам Казан. Язна болода закрепить кунем. Чиро закрепить кунам? Мафтуна влог. Ссылката биёр, закрепить кунам. Апаҷон, ҳамеша ба пеш. Машаллоҳ, шавҳартон дастгирӣ мекунад, хушбахт бошед. Раҳмати калон. Гуфтум, ки ма якум бор кадестам даи да болои. Да даст биқабу. Да даст биқабум лучи. Иҷа тезак надори, иҷаш ягон чи? Не, не, ҳечи надорам. Ба номи шавҳарам ирам фурӯши торт. Имя, фамилия. О, салом аз номи мо ду зани ғарибӣ хонашин ба ҳаматон. Ҳамидҷон Валиев, ва алайкум басалом, хуш омадед, апа. Нав омода бошед, нав омодагай, дӯстони азиз, лайкҳоро монед, канал дошта бошед, дар сообщество бимонед, дӯстони азиз. То рӯзи 29-ума 5000 шем. Ассалому, апаи Манижа, созен, саломатиё созай, кӯдако Язнамулло созан. Имя Имеева. Хуш омадед, Имя Имеева, раҳмати калон, шукронаи худо, созем. Ина ранги садбарг шидеста. Оҳо, монанда, кам кам монанда. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Машалло, сестра, очень красиво получается, баракалло. Кусочек отправьте. Гап неста, кусочек. Пчелка, пчелка моя, пчелка моя, спасибо большое. Ма хидма шинос кунам, ма қайсингили таҷмама Шаҳноза. Ҳеҷ кида наген, язна майла, фақат да ҳами ютуб мегем, дига дар ҳеҷ ҷо намегем. Уҷа куҷои шом шидай, дар мо аср шидай. Мо дози асрам нашиде. Оли аср нашидай, оли. Оиша Холмадова, салом, ва алейкум басалом, хуш омадӣ. Намедонем, дар Питер нав намози пешин шидай. Дӯстони азиз, касе нав дуромадай, лайкҳоро монед, обуна шед. Касе нав омадагай, обуна шед. Дӯстони азиз, бешӯхӣ дар ҳамин эфир кор кардан, гап задануш гоҳ аз гап задан да ғайрат намекунад. Бо ма хайр, бо кам кам чӣ кардастам, ягон ҷош агар камтарак ухалӣ омад, зиғ нашавед, камтарак безебтар омад, зиғ нашавед. Гулмонитона нишон тен, апа. Уна, инами насадкаи, инаи хали гулакай, хай, ба дили худаш. Ина нишон додестам, ина да зефир кардагиам. Ира ба кукуруза мекунам, ба ҳарчи мекунанд, неке ма зефира гирифтагиам ози. Бачак як бор номер номепурси хума зора назар торт зебо ошотона меҳнат мекунед, баракат худо. Ки ҳамҷо мегӯям мусофир? Ози биҳамаша бикунам. Ина садбарг дамона шидесай кам кам. Я сета гул мекунам ша. Шати дигар. Байсон. Иҷошто барг мекунам. Иҷашта касе гирифт, номаш менависам. Хеле хеле, дӯстони азиз. Сӯзен, апаш, торт 5000 бошад. Фозил Бобоев. Беҳтарин. Дӯстони азиз, касе нав омада, хуш омадед, лайкҳоро монед. Ай боло бигзаред, тамошо карда бишинед. Номадистеми дастҳои ман? Омодаста, чӣ бу номодаста? Камтари сар битариф деволду. Ба чӣ доду нишон гуфтхо? Беҳтарин торт тайёр мекунед ҳамроҳи шавҳартон, дастотон дарда набинад. Раҳмат. Омӯзиши ютуб: кадоми пинкоди канали даркорӣ гирифта метон? Кадомиду пинкоди канал даркора гирифта метон? Ина, дӯстони азиз, хайрам, хеле гул мондум, иҷошта барг мемонам ози ина ба инаи савз. Пур мешава ҷо, хай аҳамият натиеду қоқш. Ба фикрам, торт хубе. Ҳама касе хуш омада, дӯстони азиз. 134 нафар, 161 та лайк. Касе нав омадай, хуш омадай. Иноза ису нишон метем. На овардам ира дар кори ман. Ёша исм мегирам. Дарав иқак дида баҳо натиядози тайёр шав ба баҳо бития, дӯстони азиз. Дастон дарда набинад, зани пурҳунар. Раҳмат барои дастгириятон, Дина хоҳарҷон. 20 нафар намерасад, ки ҳазор шавем. Безер. Дӯстони азиз, ин омӯзиши ютуб каналша дар инам боло закрепить мекунам. Ина ссылкаро дар боло закрепить мекунам. Кадоме канали ютуб дар корай дорем, монетизатсияш гиронай. Касе канал хара, ина марҳамат, ссылкаша закрепить кардам. Дастотон дарда набинад, апаҷон, ҳамеша хушбахт бошем. Раҳмат. Қобилҷон Махзудов гуфта. Раҳмати калон. Ҷошт фиолетовый кунам, нуқта нуқта. Ина, дӯстони азиз, қариб ки тайёр шудестай. Очень, очень даже красиво торт. Тортатон каҷала, Маҳмадалӣ Сабиров. Куҷош каҷалай? И просто настудестай. Бистак. Ҳамҷошам кариш намекунӣ? М? Ҳами сафедорам кариш намекунӣ? Чуба уже нест. Инҷошта мекунем. Маҳкам шуд. Ягон свет дига бихор. Мухсабат. Шахсоне ки нав медурен, лайк бизанен. Апа Нигинмо. Нигина Салтанат Дарвозаизода, апа, Нигинамон. Мемонам озӣ. Дар куҷош Нигинамоне? А ранги торти динагӣ. Ин ҳами танаошонам ба ино да Нигина, Нигина як як пинсет шумон гирдушта аҷоибот меша, ба болошам мемонем. Салтанат, ин ҳаминҷо номрои имо, ватсапо менависам. Ин ои блюдо теже +7 9 9 9. Дӯстони азиз, ина касе ки мо ҳами гуфтагием, ки касе ки чӣ хеле торт мехӯрад, ҳамин номероро бинависа, ҳама сурати мо да роӣ куна. Иншолло, ки ранги аввай када роӣ мекунем, барое ки хай одамия я бор мебинӣ, дига хел меоя, бор мебинӣ, дига хел меоя. Ма гуфтастам, ки дар эфир кардан қиинай, дӯстони азиз. Ина, Салтанат, ина номрома блюдо теже ина нависам, закрепить мекунам. Касе дар кора, имо, ватсап, номерои Тоҷикистон бинависед. Дӯстони азиз, чӣ хеле блюдо гуфт, на коричневый кадаисти? Биги ам байна ам чимон наму муҳро. Чӣ хеле блюдо гуфт, дар прямой эфир камтар одам переживать мекунад, ҳарчи фикр мекунад, дастош меларзад. Ҷанг мешед бо воргӣ. Бо ина як Мусо гуфтани, як охпадар омад, як хоҳарчаро ҳақорат кард, гирех рафт. Дар куҷо мемониша? Чиро биёре? Уно байнош мониша. Переживать мекуна, фикр мекуна, барои ҳаму хай камтар агар ягон ҷош хато нито омада, кам нав кору сар кардагиаи, хафа нашед. Унам байноштему. Дар набидани ма ҷанг кардан, имя нет, фамилия. О, як Мусо гуфтани, як занакай, мардакай, намедонам чи номушо, Мусо монда даромда буд, як хоҳарчаро ҳақорат кард, гирифтем, блок кардемша. София Созен ки он? Али Саидов, ина ман омадум, бо хуш омадӣ. Апаҷон, хеле заҳмат мекашӣ, дасто дарда набинад. Зулфия Азамҷоном. Раҳмати калон. Ӯ кадатам ҳаму занакоро ҳар гап гуфта буд. Ҳамонро касе блок кардагӣ буд ку, бо чӣ хеле вай буромада, ма ҳайрон, ё ягон аккаунти дига бо ҳам хеле шикоида. Апаҷон, бепарво кардан гиред, дар эфир оҳиста оҳиста омӯхта мешавем, зиқ мешав, вай аҳмақоро аҳамият натиҳем. Заповедник хай, и торта домашний, вай тортҳои магазинӣ меген, ва ёра аппарат қатӣ мебуроранд, аппарат қатӣ крем мекунанд, барои ҳаму домашний чӣ хел ки набоша, бамаззае. О, не ки ҳаму маҳсулотш бамаззае. Мадам ключ битен, абсолютно, абсолютно енота ҳеч боша. Мама, шумо эфир дорем, можно ба билам мусалманка? Раҳмат, на шумо пас гап мезанем. Чӣ ба чо кардем ки пас гап мезанем? Баланд баланд гап задестем ку. Обед накардагием. Айдуми торт монем, барои амо чӣ хел кунем, чӣ хел накунем, гуфтем, мо пас-пас байни хумон бо гап задестем. Алиҷон Бабаев: апаҷон, шумо яктаем, бо мо бо шумоем. Раҳмати Апа, калон. шумо ягон ҷо хондагиен барои тортпазӣ? Э, не, нахондагӣ, ман қазоқ мекашем. Чанд кило биромад, апа? Ҳоли бар накашидем, ҳоли тайёр кунем, ина инҷа дар пешат, ина инҷа тарозу қити бар мекашем, нишон Дар пеши метиҳем. ҳама. Дар пеши ҳама. София шудум обина. Ки касе ключ пурсидаеста буд, дӯстони азиз, ма гузарондум, чӣ хеле кардам, нашид. Чӣ хел шуда? Мешад. Ҳамун касо дига нормально. Мо дар Тоҷикистон мебудем, ҳатман заказ мекардем. Омина М. Хай, Иншалло ки омада. Канала нав кушодагем, омадед, хай, иншолло. Абсолютная нота чанд суми заказ мегирем? А, инами абсолютно нот, а е нота пурсидесу. Ки ключ пурсидеса буд? Инами ключ пурсидааст. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Ман ягон тата надидаистам. Касе омадай, хуш омадай. Ҳамин маро бисёри баъд дастгирӣ мекунед. Раҳмати калон ба ҳаматон, дастгирӣ мекунед. Хай. Абсолютно нота вай, короче, як килош 70 сомон. Ира каданаш як чай бо ҳам переживать мекунед, а? Бисёри баъд ҳамин торт. Али Алиев акамадам ключ теян. Шумо пурсидаеста буден, а? Ина ключ. Пешравӣ дар каналтон орзу мекунем. Эмма Мусо. Раҳмат. Бисёр гапҳои хуш менависам, Эмма Мусо. Тортои хушрӯ мекунем. Абсолют нот. Раҳмат, раҳмат. София Обуна, заповедник. Ҳамира дуто мекунем, якта, якта, бениҳоли якта мекунем. Хуш мешавад. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Ина хай, нигинашам часпондум, болошу нигина мечаспондум. Бо ком одаме ки мегирам, гуфтаисо, килошу бикаш, мега. Барои чӣ Мусо ҷанг кард? Заповедник барои чӣ Мусо ҷанг кард, намедонам. Барои чизе ҷанг кард. Гуфтӣ чӣ, чӣ хеле бо мекунам ку? Рецепт шавен шидам. Тайёр шуд? Қариб. Тортон. Наҷмиддин Нуриддин, қариб тайёр шуд. Хай, ман рафтум, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Абсолютно нота. Абсолютно енота. Ба чӣ ти ключ гирифти охи? Нав ключ Не, нагирифти? Ключ нагирифт. Нагирифт? Ина пурсида, ба фикрам. Ҳамин пурсид. Пурсид? Пурсид, ами ки гуфти ки бодара чӣ кардӣ, надода, рафт. Нисо Абдураҳмонова: ассалому алайкум, манижаҷон, сози, беҳтарин зан ҳастед шумо, биқаб лайка. Нисо Абдураҳмонова, ҳазор раҳмат, хуш омадед. Дӯстони азиз, касе нав дуромдагӣ, лайк мондагӣ нест, лайкҳоро бизанед, лайк монед. Лайка, дизлайка, чӣ хеле хитонду маъқула. Ҳамаш меши, ҳисоб меша. Ози гуфтем, дизлайкам ҳисоб меша. Ӯ одамое ки дизлайк мемонанд, ҳам дизлайкам намемонанд. Ай, бахилишона. Фиолетовый кунам, миём. Имя, фамилия. Агар зани ба тамиз бошӣ, чӣ ба ҳама ҷо чиркин меша? Ҳар каси хел. Нара надорад, нағз намебинӣ, тамошо накунӣ, мефаҳмӣ. Салом, рост, алҳамдулилло, бисмилло, ва алайкум басалом. Сета дизлайк дорем, сета дизлайк дорем. Гап нест, ҳазор раҳмат дизлайк мононда. Оилаи тоҷик, ман дам ключ диҳед. Оилаи тоҷик, ина ключ бигирем. Салом, ман дер кардам. Алҳамдулилло, бисмилло. Не, дер накардед. Оли торт оли полный тайёр нашуда, оли тайёр мекунем, ба кило мекашем. Охи мега, дар тортпазӣ ҳама чиркин мешавад. Дӯстони азиз, касе нав омада, хуш омадед. Лайкҳоро монед, лайкҳоро монед, бо лайкҳоро монед. Мефаҳмондед, ключ барои чӣ дар кора? Ключ, агар канал дошта бошӣ, чӣ мекунад? Ссылка та мемонӣ, дӯстони ҳаминҷо дастгирӣ мекунанд, апау, хоҳаро, ёру бародаро дар ҳаминҷа. Салом, созен, хубен, апаҷон, барори кор шумо ба Далерҷон. Ва алайкум ба салом, хуш омадед. Мистер Икс, оҳо, торт фасони бад омад. Хуш омадед, дӯстони азиз. Касе нав омада, чира, лайкҳоро монед. Ассалому алайкум, Фирӯз Саъдуллоев. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Касе нав омада, дӯстони азиз, лайка монед. Акаҷон, ҳавотон чӣ хелай? Тоҷикистонда ҳаво аҷоибота. Ин навози айдан тирезӣ нишон метавон ҳавои Тоҷикистона куя, бине. Ҳавои Тоҷикистон, дӯстони азиз, касе Тоҷикистоно ёд карда, ина ҳавои Тоҷикистон нишон метавон ша айдан тиреза фақат. Ина автобак. Номи ин торт чиай? Бисквитный торт. Просто бисквитный торт. Вкус карамела. Краснодар будай ку. О, ҳавои Краснодарам ҷои гармай неки, а, ба фикрам заповедник. Чӣ? Инҷо шихахам. Зарду сафеда. Менатский, Менатский чия? Салтанат дарвози Менатский чия? Торт фасон омад. Инҷош кун. Ба худо, ёд кардам Тоҷикистона, очаҷон, ма фарзандома. Зулфия, биёед охи, як чанд қадар ресе мегардӣ. Торт барои чӣ тайёр дорем шумо? Ягон зодрӯз ё заказ? Фирӯз Сабдуллоев, ин ҳаминҷа як Салтанат Дарвозизода заказ кард. Заказ не, аку ози ҳаминҷа тайёр кардем, вай кард. Мегирум. Мегирум гуфт. Салом, рӯзи якшанбе, апаҷон, ягон одами камизоата пазем битен, мо подписчико хурсанд мешем. Майли, иншолло, рӯзи якшанбе бузроен, ҳаминҷа каседе биген, авайда метем, мо фарқ нест. Мо ҳамон зан ҳастем, чиркин наген, апада яке сахт мераса, мега ягон ҷои тортпазӣ чиркинай, ки занҳо ихел гуфтеста. Не, байни худтон гап задесте, че? Дӯстони азиз, вақте ки як чи тайёр кардед, даже нон хамир кардед, ҳама ҷотон пури орд мешавад. Мо иҷа қади крем кор кардест, инем хеле аида батар мешавад. Аввал бо баъди эфир бо ма ёро янима мекунем, баъд шумо маро мебинед. И так мара хеле дар чиё намебинед. Ҳичи фоидааш мондестай, Саид Саллоҳ. Ҳамин фоидааш аку ҳозираш ҳамин фақат ҳамин дӯстони азиз медорем, подписаться мекунанд, дастгирӣ мекунанд, тамошо мекунанд. Хайр ба шумо, барори кор, ман рафтум. Муҳаммад, ҳазор раҳмат, ки омадед, дастгирӣ кардед. Ҳамин торт чанд сумда общий тайёр мешавад? Ҳам килошо мекашем, ҳозир ҳаминҷа кило мекунемша. Кортон чиай охи, хонаи хитон чӣ хел боша? Воҳ, и Зарина омадай ку, хоҳари мо. Во, мо омадаем, вай давно омадаги буд. Ман нав дидам. Зарина, сози, хоҳарҷон, саломатиё, хубай? О, апа, ман амира гуфтанӣ будум, ҳама ҳами хелай. Ман қариб бошум, хонаи Манижаҷон меҳмон шавум, торт хӯрӣ биём. Нисо Абдураҳмонова, дурам бошед, биёед, охи ҳеҷ гап надорад. Дар Россия нох бечора. А, дар Россия. Хай, омадед Тоҷикистон, бояд биёед. Дари хонаи мо барои дӯсто, на ин ки барои дӯсто, даже барои душмано ҳама вақт кушодае. Чӣ гапе, касе чӣ нияти нека, нияти бад қити омаданае, биёед, тоҷи сар. Нияти бад қити меомдагира то медем, дар кунуш як лағат мезанем, рафтаам мегирад. Марам торт пухтестам, апаҷон, шуморо тамошо дорам. Ина. А, акаҷон гуфте, апаҷон. Рӯзи парчами миллӣ муборак ба ҳамаи ҳамватанон. Рӯзи парчами миллӣ ҳаматон муборак, дӯстони азиз. Ирӯз рӯзи зодрӯзи додараки май. Ма як додар дорум, ирӯз зодрӯзи додари май. Ҳамин рӯза таваллуд шудага. Бисёр одамо да ҳамин рӯзо мезгаронанд, ки ӯ худаш ҳамин рӯза таваллуд шудага. Зулфия Азамҷонова: хона надорам, акаҷон, квартирантам, квартирантшинӣ дилма гирифта, ба худо, агар не, меом. Моам хело. Ман барои худам нагуфтестам охи, ман барои апаи Манижа гуфтам, ки яке сахтш мерасад дар суханҳои худмон. Номи ин торт чиай, беҳад хушрӯ? Торта тайёр кардем, хай. Чия, чи дигам тайёр кард будӣ ку? Бумон, не, не. Бумон, и савати гулак, сават сават шуд, ба байношти қай қай точка точка монимеш. Лекин хеле баргак куша, онам зард, байнош ягон баргак баргак. Точка точка. Номи ин торт чиай, беҳад хушрӯ? Номи ин торт чӣ буд? Салтанато. Инҷо куҷо бошад, ака? Инҷа Тоҷикистон ай. Салом ба деркадагиҳо, Рӯҳмина. Ва алайкум ба салом. Додартон садсола шава, маҳастӣ додартона аз номи моям табрик, садсола шавад илоҳим. Раҳмат. Созен ҳаматон, Рӯҳмина. Шукронаи Аллоҳ, ай шумо пурсем. Это что за торт, название какой? Название просто бисквитный торт. Язна, шумо ячи одами дилкушод, дасткушод, дасткушодед. Раҳмати Аллоҳ ба шумо. Али Саидов, саломат бошед, апаҷон. Апаҷон, апаҷон, сад офарин. Иҷорашино, барои ҳамин пеши шавҳарам мерам, кор кунем. Хона харем. Додарактон 100-сола шава, илоҳим. Ба додартон торт накардед, София гуфтаеста. Не, айҷо товуқ шох мебарем, накардем. Апа, даҳанам об кушод. Шумо зани зану шавҳар ҳастен ҳардуятон? Фирӯз Саъдуллоев. Зани шавҳари никоҳием, зани шавҳари ЗАГС кадагӣ нестем. Не ки агар касе да интересный боша, моҳи дига ЗАГС каданем, марҳамат, туйда биёед. Фата мепӯшад. Дина рафтем, дина буд, фарел буд, рафтем барои ҳамун ЗАГС. Ҳамҷо сюрприз мекунем, шумо гуфтем ки нашидавай буд. Моҳи дига биё гуфтан. Хай, исуиси аду кору буд кардему, моҳи дига мондан. Илоҳим, ҳама квартирантҳо соҳиби хона шаванд, омин. Омин, ма ҳастӣ. Ана ку оз ма мемонум, бар мекашем, дӯстони азиз. Инаира. Ҳол бея, рӯша нишон тем. Рӯи торта нишон тем, ма бухом. Мебинед рӯи торта? Рӯи торта мебинед. Як партоя лайк. Ина, дӯстон, аку ин ами бояд сават мешуд, гирдош сават мешуд, сават нашуд. Хай, аку оҳиста оҳиста иншолло ки меша. Ина, агар ягон кас, мисол, интересно боша, бухонад. Моям туй ба хабар кунед, мерем, майла, гап нестай. Ассалому алайкум, созем, хубен, ҳамакаса хуш омадед, дӯстони азиз. Чупту хира качестве чанд может? И качестве баланд накувай че. Ба маза будай торт. Апаи Манижаҷон, шавҳартон беҳтарин. Худоҷон, хушбахти зани дунё бошед, апаҷон, раҳмат. Худо ҳамара соҳиби хона шаванд, морам ба қатори ваё хонадор шавем, омин, омин. Чанд суми торти шумо, апа? Шози бармекашем, мара бухунай боло, илтимос. Наравед, ози ҳуй мешидагист. Ҳамоли тупид тупид менависам. Барори тортпазӣ, омин, морам соҳиби хона шавем. Сафо Холов, омин. Мистер Икс часпид ку, ҳо, ина ҳуй дод бо гашта. И хай, Тоҷикистон ай, дӯстон. Гулоша худум кадом, гулоша худум кадом. Навам инҷо ай уқато бутен, мебинед. Омин, самый главный якум саломатӣ. Зира кило мекунам, дӯстони азиз, дар пеши чашмтон. Инира бар мекашам, месода бошта болами. Места, чима не? Мара свидетельница намекунӣ, апаи Манижа? Игор. И 237 грамм инаи. 250 грамм хай. 40 буго ҳақлан бигире. 240, 250. Дӯстони азиз, 2 кило 388 грамм, 240 ша бигирӣ, 2 кило 140 грамм. 2 килову 100 грамм, дӯстони азиз, ин 2 килову 100 грамм буда. Худоҷон, ҳамаи бехонаҳоро соҳиби хона куна. 2 килову 100 грамм ина. Зулфия нависта. Рубл. Бини, сиёҳ. Хоз мерам мешум чиай. Монда иҷо, тамома. Немҷума. 2 кило будай, дӯстони азиз, ина 2 килову 100. Короче, 1000 рубли русӣ будай, дӯстони азиз. Кремои румо бушум. За такой красивый торт надо какое-то имя поставить. Садбарг якто. Чанд сум? 1000 рубли русӣ. 150 сум рубл нархаш. Инора фақат заказш мондай, туя хӯрдан вақта. Апаҷон, пачкаи сливкатона нишон медоден. Кани пачкаи сливка? Беҳтарин будаям сливканаки. Султан Дарвозизода, чанд сум? 1000 рубли русӣ. Инамҷа агар шинидеста бош, 1000 рубли русӣ меша. Инам болода номуроро нависагиём, номурои Ба ватсап. Тоҷикӣ 150 сомон. Номурои ватсап имо. 160 да панҷоҳу чанд. Э, ядам хаб ку. Номурои ватсап имо ба номурои Тоҷикистон. Бо кай прямой эфир дорем? Насиб боша, рӯзи бозор. Арзон не ки тортон. Арзон не ки торт. О, ак мо нав сар кардагем, килош 70 сумӣ. Ҳози одамо як торта ҳаққи пухташон 100 сомонӣ мегиранд. Номи сливки чия, чанд сум хариден, ай кадом магазин? Салом, апау, акау, язнавама. Килош 70 сомон, дӯстони азиз. И ина шеф дуката. Иҷа нишон. Крем для хаям вай. Шид. 26 фоиза. Дерсу узала. Салом, апау, язна, нағз ҳастем? Дер кардем, аввал лайко мондум. Беҳтарин торт кардем. Ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Лайка монда бошӣ, ҳазор раҳмат. Килош чанд сум тортон? 70 сомон. Торт беҳтарин омад, мошолло. Насиб куна, гирифтагӣ апа монда. Хеле хушрӯ шид торт. Чӯ арзон торт, Фозил? 250 сомон фурӯшен мегӯяд. Торт зури бад дусаду омад. панҷоҳ не, хай 200. Доставка 200 до бутян России. ҳеч намегӯем. Не, аку мо ҳами чӣ гуфте, нархи гуфтагимона гуфтем, 1000 рубли русӣ. Баъд усу хай касе айдил ниятш меброрад, добавка намеброра, ҳеҷ гап не. Торт рӯзи бозор ждать мекунем, иншолло, иншолло. Ба қариби ТЖК равом, заказ мекунам, насиб боша, насиб. Тамом, баре напахчон метиҳанд. Бахшиш зиёд, фақат ман барои ислоҳ шудан, барое ки манам барои заказ мепазам дар шаҳри Новосибирск. Тамом, барен, апа худшон метиҳанд. Куҷо барем, кида барем, чида барем, Султанат? Ина номеро нависага, яка занг бизана, баъд бубарем мо уҷо, бубарем, чӣ бугем? Уҷо куҷо мебарем мо? Номерои телефонтонро битеед, номерои Ё ки занг бугу бизан. ҳамун борбад 64 биёянд, нем қариб будай. Таваллуди ҳардутон чанд аст? Таваллуди ма 78, таваллуди Манижа 94. Ба номероро додум, апа. Ман Ой, номеро номероро дода бошад, занг бизанам, ба бубарем мо. Хума чӣ хали ба бубарам? Ҳама чиз қиматай, меҳнат мекунӣ, 150 сомонӣ камай. Ҳамун адрес, апа, бисквит торт бале. Торти бисквитный. Аҳлиддин, Аҳлиддин чӣ? Муртазоев Акбар. Номерои Тоҷикистон додагай, номерои Тоҷикистонда занг бизананд, дар ин Тоҷикистон бошанд. Ма август Тоҷикистон рафтам, тӯи хоҳарам як торта заказ кардем 400 сомонда. Ай амида калонша чанд сум мешавад? Ай амида вай нисбат ба чишай, дӯстони азиз? Килош ай, килош. Килош. Чанде буроя амуха? Салом, апайҷон, торти Наполеон ё Ё цифр? сифра мепазем? Бале, сифра мепазм, Наполеона мепазем. Мефаҳмидам, ай шумо заказ мекардам. Мо ӯ вақт заказ намегирифтем. Мо нав сар кардем ҳами кора, нав бугем, 2 ҳафта шид сар кардагимона. Примерно 2 ҳафта шид сар кардагимо. Апа, торти свадебный мепазен? Иншолло, мепаза, чӣ наме. Чи хели дуэтажа, дуэтажашам мепаза. Акухай. Мепазе, дӯстои азиз, фақат ки дар эфир не, байни хала худам тоқа спокойно мепазам, вай бах шурӯъ меояд, барое ки арзон тортон, апа, и хел нарх нест. Роҳкиро қимат шудай. О, бале, қимат шудай. Насиб, декабр дар тӯй дорем, равам, ай шумо заказ мекунам. Додарам, тӯй додам. Тӯй додарам. Дӯстони азиз, ин ҳамин боло да номерои ватсап имо, номерои Тоҷикистон навистагия. Ма додам. Ман надидам номераш, авҷи хондам. Ай, куҷо ёд гирифтен торт пухтана, апашка? СМСи маро ҷавоб надоден, ака. Охир ки номер додай? Ман номер Да чӣ нависту мега? Дӯстони азиз, мо иҷо кор кардеста будем. Як бор дига номер бинависӣ кунем, мо занг бизанем, халако мо бубарем куҷо, уҷо бубарем. Не, шумо бор баъд 120 гуфт, 22. Баъд мо бубарем уҷо, чӣ гуфта бугардем? Охо, баъд номи худтона пурра бинависед. Такси 3 сомон, 7 сомон шуд, маршрутка 3 сомон шуд. Нарх наворо бинен, чӣ хел қиматай. Бале, рост, хай. Салтанат, агар илоҷш боша, ин ҳами номеро занг бизан, дар ҳамин номеро сума парто, адреса бите. Ин ҳами чанд рӯзе ки чанд заказе ки шудай, сума партофтагиам, адресошон додагиам, бурда додагиам. Хеле аку ҳози баретем, хеле у хеле намедонам. Салтанат бача. Намедонам. Мо бурданда мебарем, бурдан ҳечи нест, не ки мо куҷо бубарем? Мо номер надорем ва ё моро занг назананд. Ака, беҳад монда мешавӣ. Ҳеҷ нест, ба виду шакар, ба дидан ҳеҷ нест, не ки одам монда мешавад. Ису фикр мекунӣ, ису мепазӣ, ису озина, ису нимаро бибини, кухняам хеле мусори холӣ шудагиай ва ёро мегирӣ. Апаҷон, куҷо торт пухтана ёд гирифтем? Мирзо Ҳасанов, ва алайкум басалом. Дӯстони азиз, касе нав омада, ина лайкамона. 10 лайки дига, пас 200 меша. Ҳамин Салтанат, номеромо дар боло закрепить кардагиём. Имо, Ватсап да ҳаста. Бинависӣ, бинавис, нанависӣ, бугӯ ки чӣ накунед, гирифта наметавонед, намегирам бугӯ, мо ягон фикри дигаро кунем. Али Саидов, акаҷон, то пулшо напартоед, набаред. Ака, худшам ҳамун хел мешава, мисол да. Ҳо, қина, апаҷон, чанд суме биген, меарза. Иншалло, заказ мекунем ба қарибӣ. Гап нестай, барои чӣ ки қини бад. Ҳамин шавҳар ман ҳамин рӯз ман се бор роӣ кардам барои маҳсулот бихар биёр гуфта. Зефир новардай, як бор зефир да роӣ кардам, як бор рафта қаймоқ гирифта овардай. Ба дилаш ки вай фурӯшанда чӣ додайша, сметана додайша, сметана овакай, сметанаро бо бурда да ҳаминҷо мондем дар хона. Бор рафта, як бор дига қаймоқ овард. Се бор роӣ кардамша барои бо ӯ рӯз барои наи крему прем рафта овардагӣ буд. Апаҷон, имконияташ бошад, як бор нишон битен, ба як торт чанд қа посуда чиркин мешавад. Агар и ҳозир ҷои ҳамин тайёр кардаистагиро уже нишон битем. Ма иқш шуштагиам. Ҳозир инаи поёна нишон битем, хай, худтон бибинед, ҳавастон мекуна ба торт пазида. Салом, апа, созен. Апаҷон, чанд сомон меарзад? Ҳозир ман амир гуфтани будам, дарав қатим ҷанг кардам. Тортпазӣ кашкаши бисёр дорад. Бале, Нурик, хушомадӣ. Хӯрданаш осонай, видаш хушрӯай, баъд ҳами далшиш қиинай. Салтанат, агар ҳаминҷо бошӣ, бинависӣ, бинавис, нанависӣ, хай, мо ҳам эфирро ҷамъбаст кунем. Ҳамаи пуштикорш бошава, вай шуда, аср шудестай, асромоно бихонем. Правильно говорит сестра, я тоже пеку, как тяжело. Нозир ДНН. Ака, вай одам ки датчик будай чӣ? Ака, вай одам ки датчик будай чӣ? Али Саидов, намедонам охи, вай ҳамун Мумкин хай қати ба ё гап задаста чун. Оли сар накарда ман мегирам гуфт. Ина, ина якас добавка кард. Алло. Алло, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Апай Манижа, созен, хубе? Меша, шукр, соз. Шумо созе, хубе? Шукри Алло. Ман, апа, Германия на ба эфиртон, агар ки бидонед, Салтанат ба эфир будам ман. Апа, ҳозир эфиртон рафтеста? Ҳо, эфирмон рафтеста, бале. Овозот пасте. Озор наравад. Овозот пасте. Мгм. Дӯстони азиз, касе нав омада, хуш омадед, лайкҳоро монед. Ам бубарум, амуҷа худаш метия. Апаи Салтанат зан зад. Аҳа. Ҳо, бале. Ситораи Ман Сулаймон, ҳамин салом алейкум, торт будайку. Да дастам дига телефон надорам, да ҳамин чи нависта равон буку, баъд ма занг мезанам. Ба занг мезанам. Дӯстони азиз, ина Салтанат занг зад, торт рафт. Ҳо, торт рафт. Дер кардум. Ситорамо Сулаймонова, хуш омадед. Касе нав омадаге, лайкҳоро монед. Худат медонӣ чӣ кор кунӣ. Ҳамин торта як ҷо бо подписчикҳо хӯрдем, якҷоя бо подписчикҳо мехӯрдем. Фирӯз Саъдуллоев, гап нест, ох, чӣ бане? Чанд будай торт? Ҳозир инами баркашидем, 2 килову 100 грамм биромад, короче, 150 сомон. Чӣ хел хушрӯ шида и торт, машаллоҳ. Дарё Влог. Чӣ хел хушрӯ шида торт, 100%, тахмина 100%. Майнаш. Майнаш. Мебарӣ? Номро рӯй кард. Не, ҳозир нависта. Апай Манижа даст уҷода апаш. Язна шайбони омада будай. Касал будай. Апай Манижа. Лайк намераса. Ман худам бобарам, мебарӣ. Иншалло, айпеш зодрӯзай заказ мекунем, гап нестай, Ситорамо. Хайна, ҳаматон гуфтесад, яқа қимат ку, яқа қимат ку. Дига, дӯстони азиз, килош хайна 80 мекунем. Ки розия, дастшо бардора. Не, хай, рост мегум, хай, шумо касе розия, килош 80 мекунем ай эфири дига. Ҳар рӯз яктаи торт кунед, мехарем, дастгир. Заказ ку, пага бо ҳам хел эфир мекунем, бо як торт мекунем ё ки ҳамн хел видео влог карда мепартоем. Чор қабата. Али Саидов, ҳо, занг зад соҳибош, номро роҳӣ кард, оли мебарем шо баъди эфир. Ҳозир ман намоз мехонам, ма гав зада месам, бубар буте, биё. Майла. Не, нарх туғрия килош қатӣ. Ҳо, нарх туғрия килош қатӣ. Не, ки 70 мо сом. не, 80 мекунем дафи дига. Касе розия, даст бардора. Касе розия, дасташо бубардора. Фирӯз Саъдуллоев, шумо кӯдак дорен? Худоро шукр, чорта дорем. Ин яташ омада, крем хӯрдест. Яъне Ин крем ба мазза, дӯстони азиз, оз нигоҳ кунед. Ох, худоро шукр. Ана, ишам худоро шукр мегӯяд. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед як На чизе. завқтон омадеста, ина. Крем Фариза мехӯра. Кремҳои мондагиро ҳамин Фариза мехӯрад. Крем дӯстдорай чуҷима. Хай, на, дӯстони азиз, дастотонро бардоштам гиред, ман намоз махонда меоям, ба шавҳар мебарам, метия, бо меоям. Рост 80 кунед. На, дафи дига 80 килош. Не, хай, мо 70 мекунем, касе харида не, айдиёш бировард, ба чанд хемета. И хонагӣ нарх И какай худ наравид. Магазин будаги. Будагиҳо вай аренда метиҳанд, қимат мекунанд. Ина София гуфтеса, и какай худ наравем. Не, ма гуфтесам ку ҳамон 70 сумӣ. Мен билам ше, манам крем тайёр карда хӯрмагане. Дастом шикаст. Тамом. Не, ма меҳнат мекунем, тамом 80 мекунем. Йогурт нест? Ай поёнш нарез. Не, намереза. Бирасад хонда, бибо ман бихонам. Ина худаш ҳамиам хеле нависта буд, даст бардошта. Фотоконкурс. Чӣ гап шудеста иҷа, молодая девочка? Торта фурӯхтем. Розӣ бошӣ, даста бардор. 80 сомон. 90 сомон ма будаста крем. Жёлтый вкусно, жёлтый бухохе. Чӣ гап шидеста боша? Ҳичи, ҳаминҷа торт кардем, торт харидан. Ситора ҳо туғрия нарх хонаи и аренда намета. Ҳо, аренда наметем, фақат 2000 сомон метем, тамом. Ака, парво надора, меҳнати шумо мекунем. Ҳо, бале. Дер кардам чӣ? Не, дер накардем. Ай хай, ҳо, охири чи ай? Парвина Саидов дастош бардошт, 100 сомон кунед. Торт тайёр шид. Фирӯза. Э, не, апа, 80 накун, клиент кам пайдо меша. Аввали бизнеса аввал арзон мекунӣ. А, изардуш бухохӣ. Арзон мекунӣ, баъд ки клиент бисёр шид, қимат мекунӣ кам-кам. Салом, ман нав дуромадум. Чанд сум будааст торт? Озарахш Олимӣ. Торта фурӯхтем. Килош 70 сом, 2 килову 100 грамм омад. 150 сомон. Окей. Молодец. Ӯ хеле накохи, олё чашм мебур ҷанг мекунад. Дӯстони азиз, хай, аку ҳо, рост мегӯед, мо нав сар кардем, ҳамин нархи 70 сомонӣ, 70 сомонӣ ба фикрам нормал най. Просто ҳамин доставкаш ҳамин камтар чӣ меғалта. Ҳо, касе ки пулдорай, торта ки харид, зиёд додан гирӣ. Торт 200 сумара 250 сум тиед, 150 сумара 200 сум тиед. Не ки барои дигар ҳаму 70 монет беста. Ҳо, ҳо, рост мегӯӣ. Марьям, Марьям, ҳо, 70 сумӣ места. Дӯстон, обуна шавен бо зангула, илтимос. Нав канал кушодам, дастгирӣ кунед. Ина молодая девочка, бидурен, дастгирӣ кунед. Шумо аз Душанбе ҳастед? Фирӯз, ҳо, мо аз Душанбеем. Заказа то кадом территория Тоҷикистон қабул мекунед? Сафармаҳмад Муминов, заказ агар чӣ Душанбе бош, соза. Шумо Россияро роӣ мекунед? Кароматулло Азимҷон, э, Азимов, Азимович, не, Россия хеле роӣ мекунӣ аҷа. Сафармаҳмад Муминов, агар ки ҳами заказ шава, заказҳои калон, мисол, агар ки тӯёна боша ё ки бисёртар ягон барои ягон маърака бисёр, вай мон чуҷа, барои маърака ягон се чорта дар кор боша, вай барои очша, барои очаш, барои торт. Се чорта заказ боша, чӣ боша, ягон раҳи дурам боша, хайам раҳкирошам гап мезанем, мебарем. Ассалому алайкум, дастгирӣ кунед, азизон, канали нави подписаться кунед. Сомон Диванов, зур. Сомон Диванов. Дӯстони азиз, касе нав омада, лайкҳоро монед. Якта лайк намерасад то 200. Беҳтарин ба пеш. Кароматулло Азимов, ҳазор раҳмат. Файзобод рӯӣ мекунем 20 рӯз пас, агар заказ кунем. Гап нест, ам мошинои таксиҳои Файзобод ҳаст, ко мисол ягон шиносои ҳамсоя ё ки акай додарай ҳами биёян ҳаму Садбарг, то ҳаму Садбарга биёян, Садбарг бурда метаҳем. Майла, ман буромадам. Тансиҳату хонаобод бошед ҳаматон, фарзандотон, фарзандони азиз. Марьям, Марьям, ҳазор раҳмати калон барои дастгириёт. Акаҷон, як гап занен, канали манда подписаться кунанд. Дӯстони азиз, ина як канала закрепить мекунам, бидроен, канал нав шукоидагиай. Чӣ меша, дастгирӣ кунед, хеле миннатдор мешавам. Россия намешава, Мирзо Ҳасанов. Не, ваалейкум басалом, Мавлуда Диёрова. Касе нав омада, дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Шумо дар кадом тарафем мегуфтем? Мо да чием, да Мардон, да Душанбе, да Мардон. Дӯстони азиз, ина мо омадем, шаваро мера, намозшо мехонаву торту мегира, мебара. Ман инҷа кам кам шумо чақчақ мекунам, ку рафта биёя. Ту чӣ кор кардӣ, шуҷоа? Хуш омадед ҳама каса. Тамоми нозикиҳои тортпазира нишон метим, ёд мегирен. Ина Париша торт мега. Ассалому алайкум, шумо нағза, Пайманижа? Шукронаи Худо, созем. Ва иқа хушрӯ шудааст торт. Ҳоли нафурӯхтен, акаҷон? Фурӯхтемша, фурӯхтемша. Салом, торта кӣ харид? Ма бурон буромадам, тел занг зад. Инамиҷа кӣ буд ку? Я духтарак ҳамҷа нависта, Салтанатова буд. Фарзандо созми? Шукронаи Худо, соза, шумо пурсем. Салом ба кулли мардуми тоҷик, мега Илҳом Зиёев. Хуш омадед. Торт мира, бин, ёд гир. Ҳа, чӣ меги? Родзаудум. Паричама обуна шумо да бурдборӣ хоҳонам. Бисёр олӣ, раҳмат. Зур, апаҷон, ба савдо рафтесай. Ҳама тортҳои эфир ку ҳар рӯз пазем. Ака, ҳар рӯз пухтанам камтарак душворе, барои вай бо ака шумо да зур меоё, барои ҳамо. Фотима мурдиву родзал гуфтӣ. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. 120 нафар намераса барои Салтаната мошенница бировардем куя хелот. Хай, ҷам, ҳар кас фикри худша нависта мегира. Иқа гап задем, нанависам, хеле бировардан. Апаҷон, ман кор доштум, буромадам, ҳози омадам. Чанд сум фурӯхтед торт? 2 килову 100 грамм буромад 1000 рубли русӣ, 150 сум. Ҳози шаваро мебарам, метия, меоя. Бовар намекунӣ, занг бизан, бин. Охи дер кард, ҷавоб надод. Ман ҳомиладор, апаҷон. Фори насиб биёӣ, якта карда метиҳем. Як маҳсулоти торта харида 120 сомон шуд. Бо шумо чанд соат меҳнат кардед, арзон торти шумо. Бале, торт 150, бале. Билол мега, обунаша молодая девочка наздики хонатонда чӣ адресош? Бале, аймо Борбад 64, ами қаболотарда Борбад 122. Барои ҳамин мегӯм, ки биги бубар, бо биё, баъд эфира мекушем. Молодая фақат сухан ки мега, ман дар ҷош подписаться мекунам. Раҳмати калон, дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса, барои дастгириётон раҳмат. Апаҷони ма, як гап занед ку, канали мада подписаться кунанд, канали тортпазӣ. Парича ами болода чи, Париша болода чит, каналат закрепить ай. Дӯстои азиз, касе ки обуна нест, обуна бишаванд. Тортпазира нозукиёш кати ёд мегиред. Фариза кани? Фариза рафт. Ма ҳомиладор, апаҷон. Фаҳмо, фаҳмидум. Хонамон биё, насиб, я торт карда метиҳем, то бихӯр. Гулакҳо ҳамаш мактабу садик дан чи? Бале, молодая, 342-юм подписчика чидом. Ма, апа, подписаться кардам, дар роддомум, дуо кунен. Худо сеҳату саломатак ба дастат бигирӣ, сабук шавӣ. Агар рост гуфтеста бошӣ, хай, дурӯғам гуфтеста бошӣ, ҳомиладор бошӣ, тезтарак сабук шавӣ. Раҳмати калон, апаҷон, барои даст. Апаҷон, торта дар эфир хирай, гулош хушрӯ маълум нест, дар болои оянда суратча мон. Майлаш, насиб, дар ҳами болои ҳами ҳозир мемонам, дар ҳами эфир. 150 сум чӣ мешавад? Дӯстони азиз, нав саркардагием, иншолло, ки мешавад. Инаи дастгирии шумо мешавад, лайкҳои шумо, просмотри шумо мешавад. Камтарак ягон сен мода метия ютуб. Бод одамое ки ҳастанд, ина ба чат менависанд, бо вай мода мешавад, бо торт плюс мешавад. Сали қимат кун, Манижа. Насиб. Рустам, апаҷони ширину ман да обуна шавем бо зангулаш, илтимос. Худо соқу саломат таваллуд кунӣ. Азизони ман, подписаться шавед. Ман чира иншалло ёд метиҳам. Ман ҳама чира ёд метиҳам. Ҳеҷ ҷора нишон натиҳед, нишон метиҳӣ, и тоҷикои мо дарав гапе мероранд, чирка гуфта мегарданд. Меестанд охи гуфта. Айродомам гап мезананд. Салом, инҳо инсоф доранд? Киё? 2000. Кошки ҳамин рӯз як торт заказ мекардам. Имрӯз зодрӯзи писармай, дер шид. Агар буфорта, бинавис, то шава тайёр карда роӣ мекунам та. Ҳама чиз тайёрай, маҳсулот дорем. Ина номеро ҳастай. Ҳами қарибгида бошак дар шаҳр. Парича, обуна шудем, ки ҳунарманд шавам. Моҳира Саидова. Кошки ҳамин рӯз як торт заказ мекунам. О, заказ ку, олям дер нашуд. Фарқ мекунем чӣ? Вай намео, вай адрес намео, буро худо биё. Такси? Не? Ина, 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 наздикида. Фарқ. Кати кия напада хона торт зур? Кати 122? 222. Ҳами қолиб нағз мекардид. Имя дар роддом телма дар дастм то сабук шидан. Ма подписаться кардам, подписаться кунем. Билол, раҳмат нашавӣ, тайёрша мегум тато. Дар 104 хонамон, худум дар Россия. 104 нами қариб будай, ха, ҳеҷ гап надошта. Шумо и торта ҳамун хел рӯша кушода мебарен, апа? Бале. Ҳеҷ гап надорам, хеле кушода бубари берун, нормальная погода, не об меша, не лой. Оминабону, манда обуна шавед, мегӯяд. Раҳмати калон ба ҳама нафароне, ки обуна шуданд. Пулша равон кунум мекунем, лекин ҳамин рӯз. Бале, инами номеро да бинавис, номерое ки ҳозир ман номер менависам та ватсап дошта бошӣ, имо бинавис. Баъд инами ҳозир ман мехезам, ҳама чиз маҳсулотош ҳастай. Ҳозир мехезам, айди меамо мешавам, тайёр мекунам, суратша равон мекунам та 104 боша, ман худам давонда бурда метам. Агар не, мо маҳваша довардем. Э? Ман гуфтам, инҳо одамҳои беинсофанд, барои ҳамин килои торт арзон. Упаковка мекарденша, хуб мешуд. Рости гап, ма упаковкаро мери, садбар меёри. Ма дина шаварам рафта буд, наги гуфта будумша. Ключ наметиҳен, апа? Метиҳам, чиво наметиҳам? Морам дастгирӣ кунен. И эфир ҳозирам тамом нашидай? Не, ҳозирам тамом нашидай. Майлаш, илтимос. И торт хушомадай. Майлаш, дӯстони азиз. Апай Булуда, ғам нате, иқа бисёра, бисёрия. Апаҷон, овоз. Ака, шумо чӣ паст паст гап задесте давохона? Ман барои ки ҳоз маҳваша новардем, маҳваша бояд сатои 4 мегирифтем, 4:21 шида. То 5 ака гирифтан мумкин ине ки ман нагирифтам маҳваша. Барои ҳамун рафтум, ӯро гуфтум, ки маҳваша овардан дар кора. Ҳамин зангула барои чӣ гуфтен? Ҳама бо зангулаш подписаться меган. Барое ки бо зангула подписаться кунӣ, удалить кардан наметавона. Апаҷон, овозтон паст, овозум паст рафтестай. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ва соҳиби хона шавен, духтарҷон. Раҳмат, очаҷон, раҳмати калон. Подписаться кунед. Апа, гирдош чия? Гирдош чӯ? Гирдошам кремай. Телефон фарика ма. Дӯстони азиз, бо неге паспас даво хона гап задестед. Ма чияй, ключ, ключ ҳаста ё некем? Ҳозир беста кумаи телефони шаварма додум, барое ки телефони шаварма ҳозир мера. Апа, сурати торта худдаша роӣ карда мегум, ҳами хеле кунен, майлаш, гап нестай. Инами номеромон бинависед. Додум ключ, готовым дом. Додӣ? Апа, сурати торта. Кай дар кор? Намедонам, ҳамеша дар кор бошад. Ин ҳамҷа номрои телефон закрепить мекунам ҳозир. Касе де дар кора? Плюс. Ключ медоден, ғариббача мега. Бонувони азиз, подписаться кунед. Тамоми нозикиҳои тортпазира нишон медиҳам, заказҳо ҳамаш видео карда каналда мемону мега. Дӯстони азиз, бо нагед, ки пас-пас гап задесиям. Мо хай шогирд мегирем. Мафтунаҷон, ссылкаи каналтона биёрем, буром дуром наметонам. Хуш омадед ҳама каса, дӯстони азиз. Ба худо, торта бисёр ёд кардаам. Лове мега. Инаро закрепить кунам. Дидӣ вай адреса да куҷо? Ё, сер заказ мекунам. Эй, у пеши университет. Амир гирифта, амра рафтам. Маесу такси мерам, алусу рафтам. Ина номро закрепить кардам. Дӯстони азиз, ина номерои Тоҷикистон, номерои имо, Ватсап. Касе да дар кораи, марҳамат, бинависа, ҷавоб метиҳем. Номеромонай ман акума дига ҳеҷ када ключ дода наметавонам, касе ки нав биёяк. Беҳтарин, тозагитонда гап нест, апаҷон, саломат бошед. Раҳмат. Азизони дил, обуна шавед. Бозан гулаш мега, молодая девочка. Ключ медодед, ана кума ключ дода наметавонам, барое ки телефони ключ медодагима гирифта рафтанд. Салом алейкум. Барои чи, апаҷон? Барое ки телефона гирифта рафт шаварам. И ключ барои чия мефаҳмодед? Ҳама ключ мегӯянд. Касе ки фархунда, касе ки канал дора, ҳамо ключ мегӯянд, барое ки ссылкаҳошоно мемонанд. Инаи якта дута одам обуна мешавад. Салют, бо мо омадам. Хуш омадӣ, Зара. И чанд сум? И 150 сум шид. Паричама обуна шудум, бозам гулаш лайк. Лове, обуна шавед мега. Афсӯс, роҳ дур. Э, панҷ нафар монд. Салом, Мариям Теҷеке, хуш омадӣ. Ваалайкат ба салом. Касе ки ссылка мондаеста, дӯстони азиз, обуна шава. Касе ки торт заказ кардани, реклама харидани ё сообщество мондагия, ина имо, Ватсап, номерои Тоҷикистон, марҳамат. Мариямҷон, хушомадӣ. Мафтуна, обуна шудум, катика мен дар куҷо? Обуна шавам. Инами кабутакоро болоошона биҷиқ мешӣ. Моҳира 104 мешӣ мега. Салом алейкам, акасония дастгирӣ кунед, мега Шаҳбоз тиҷи. Торта гирча хушрӯ нишон тиен. Хушрӯ айку, ҳама ҷош ҳаст айку. Лои обуна шем, бо зангои телефоно чақа наша, мегӯм ки яке чақаша мембара барои мози шавару торта гирифта мерам, биёя, баъд мекушам эфира. Рӯзи яксолагии канали шумода ман ба ватан меравам. Муборак. Ва алайкум ассалом. Ам, пеш падар. Телефон. Ки дадам? Шумо мегӯед. Хонаш 45, хони 45. 44 ё 44? 45. Дом ясен. Хона 45. Дӯстони азиз, ина торт хай мегирем, мебарем. Мегирем, мебара, такси омада, ина таксиро занг задай. Хуш омадед ҳама каса, дӯстони азиз. Апаҷон, ай куҷои душанбе мешед? Ай мардум хуруд хушрӯ, баракат шатия. Круто, худо баракат шатия, омин. Лове тинҷе, хуш омадӣ. Рисуй мекрасем, хай торҷон, бо биё. Мафтуна. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Ай торт булафт, ҳо, торт булафт, торта бурдан, ози биёям, баъд мекушем эфира. Дӯстони азиз, азизони ман, ба ҳаматон муваффақият, бурбонӣ хоҳам. Хушм аку мо аму пластмасси сафеда тамошо кунем. Торта фурӯхтем, бале, торта фурӯхтем. Аку ман чӣ гуфтестам, дар шумо завқовар мешавад. Салом, ман умам, хушумаӣ. Барои чӣ шумо да завқовар меша гуфтестам? Ҳозир ина мебарад, торта метиҳам, меоя, гашта нишон метиҳем пулша, ки ина пулша гирифтем. Барои ҳамо акма вай роӣ кардам, набошам ман мекуштум амира. Апаи Манижа, саволумда ҷавоб надодӣ. Саидумар Фозилов, кадом саволто ҷавоб надодам? И торта 150 сомонда тайёр кардем. Саидумара кофтесан. Хай, як бор дига бинавис ку, бахшиш. 111-ум лайка худум мондум, раҳмат, апаҷон. Ман умам, лайка мезанам, апаҷоне, бизан. Торт чанд кило шуд? Торт 2 килову 100 грамм. Торт мешавед ё ки отписаться кунам? Салом, торта харидан уже? Бале. Апа, рӯи худтона нишон тиҳен, охи дар куҷое дидемтон, бишиносемтон. Вы ҳама влогом да ҳастум ку, ҳам динанги влогдам ҳастум, биби, мешиноси ман мара, ҳар рӯзе мебинам подписчико. Гуфти канали амоям кунен, хирем, бале. Салом алейк, ман зан ҳастам, набошен. Торти беҳтарин, хаста набошен, торти беҳтарин, раҳма. Торт обуна шавем, бозан гулаш ман шидим, мега. Апаҷуне, шумо куҷода торт мекунед дар Душанбе? Ҳеҷ кас дӯст намедоштам. Мн ай куҷое заказ кунем торта, апаш? Бале, ай куҷое заказ кунем, Душанбеда боша, бурда метиятона шаварам, фарқ надорад. Касе ки лайка намонда, дӯстони азиз, лайка монед. Навоз шаварам меоя, чӣ мекунем? Баъд эфира ҷамъбаст мекунем, хайрхуш мекунем. Яъне ки ҳама каса хуш омадед як бори дигар. Аку баъди торт апай Манижа мезана хова. Ай куҷо мезани хова? И қадар жилу ҷанда истодагӣ, авқот накардагӣ. Гап нест, апаш, авқот накардагӣ, гудакоз меоянд, хова да хов мебинӣ, хова да хов. Майлаш, ҷонам. Апаҷон, то рафтак мо зиқ шидем. Хай, пасудаҳои чиркини шидагира нишон битен, тамошо кунем. Азизони дил, беҳтарин мындам ключ наметӣ. Охи, дарди дил, теҷе клите телефоне ки ключ медодум, гирифт, бурд шавармози. Биёя, насиб боша ку, икати намеша ключ дода. Ҳами қайда ғарибиюм, агане мечашидимш. Хов, хов, ма дар синфи ховм мебара фақат. Дарди дил, теҷе меҳмон шавед пешакӣ, раҳмат. Ба худо, манам ҳавас дорам ами хел тортоя пазам, некем наметонам. Иншолло, ки як бор, ду бор паз, ёд мегирӣ. Лайк ба калуши 39 бизане, мардум, лайка ба калуши 39 бизане, не, мардум, мега задестян иё иҷобудагиё задагиам ба калуш. Хай, шумо ай мардон мешен, ай тарафҳои Гипрозем? Бале, Гипрозем нарафта. Ҳавас боша, марҳамат ба канали ман, ки ёд мегира. Апаш, куни дастота дард набина. Зара, салом алейк. Регион 08, хуш омадӣ. Ва алайкум вассалом. Тарафҳои мо, апай Манижа. Торт зури бад буд. О, торта бурдам. Раҳмат, молодая девушка. Обуна шен, дӯстон, мегӯяд, готовим дома. Обуна ша, мегӯяд. Инҷа касе биёя, якум духтаракод обуна бишавед. Овозом соза ё паст? Панҷ каси дига шава, 1000 шавам. Иншалло, ки меша. Апаш, гап нест. Чанд сума торт буд? Инаи торт килоша 70 кадестем. И торти кадагимон чӣ буд? 200 буд. Фариза чӣ хелай? Фариза шукр, соза. Онҷо планшета ба қади овоз монда, тамошо дорад. Торта мебаранд, реза реза мекунанд, мехӯранд ё ки селиком. Мафтуна, чо кунам? Обуна бишад, обуна. Зурку торти аҷоибот. Фариза Бобоёрова, хуш омадед, дӯстони азиз. Инами касе ки ҳаминҷо оли истодагия, оли шаварам меоя, насиб боша. Торти секилогашам ма гирифта будам, 400 буд. Не, мо секилогаш 210 сомон ко. Азизони дил, канали беҳтарин, подписаться. Меҳнатҳои мо барои мардуми тоҷикмон, барои занҳои тоҷикмон. Бале, дар каналам. Апаҷон, мода дига дар кор нестай устали беторт, ягон тарафи дига тоб бутен тела. Ссылка тона монен, ви се каси дига, пожалуйста. Зара, вай чӣ наша, ҳадар наша, вай чӣ меша? Ишав бо Ютуб мешӯя, тоза мекуната. Вай 1000 меши, бо поён мешам, хали шида неста. Нако тели дастам бим, чапа нашида. Се нафари дига шаванд, 1000 мешавам. Зара, обуна шидам, мега заповедник. Э, гап нест, занои тоҷик ба ҳунарам, ба номусанд, гап нест, раҳмат. Барои занҳое ки имконияти курс рафтан надоранд, марҳамат, мега бонувон. Агар не, худакат бугӯ, Мафтун. Бо тамом секретош, бо тамоми секретош. Заповедник, раҳмат, миннатдор. Се нафари дигар, се нафари дига обуна бишавед. Салом ба ҳама, ман дер кардам. Ай, апай Манижаҷон, иншолло, ки ҳама каса хубен. Хуш омадӣ, София Теҷе. Бале, дерам кади, торта аллакай фурӯхтем, рафт. Зара иқа саросима. Лабай, Мафтуна апа, зинда бошӣ, гап нест, саломат бошӣ. Дарди дил Теҷе фесе нашиди, ҳа, ака, мега. Дӯстони азиз, амҷа касе ссылка мондеса, обуна шавед я дастгирӣ кунед. Дарди дил, обуна шем бо зангулаш, илтимос, мегӯянд. Ула, ду каси дига монд. Охи ман ош намухӯрам. Ош гуфтед, ош дилом кашид. Дина мо ош карда будем бо ош. Салом, уже торт рафта куҷо? Бале, уже торт рафта тамошо. Ду каси дига шавем, мегӯяд Зара. Ви чи ба молодая, молодая мешаву, я торт мепази ба. Зара, тоба, успокойся. Молодая мега, дар канали ма обуна бишавед, ҳама чи ҳастай, дар ҳақиқат ҳама чи ҳастай. Чиз. Апаҷон, то қадар Душанбе торт рӯй мекунем, дигар ҷоҳоро намекунем? Агар заказ боша, заказ боша, додарҷон, чува рӯй мекунему, просто чӣ боша, роҳкироша битиям, ба мебара барои ҳамо. Роҳкирои ҳамун раҳи дур боша, ҳамун роҳкирошо мети, ба торта гирифта мебаранд ё ки ба таксиҳо равон мекунанд. Хеле, апаҷон, посудаҳотона дар эфир бушӯед, мо ёрдамтон мекунем. Дӯстони азиз, посудаҳо вай бо ира кухня бубарам барои ҳамун. Торта зур шида ки, чанд сум шид торт? Беҳтарин барои шумо дар торт 150 сум. Як бор дига ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Раҳмат барои лайкотон. Касеро нахондам, бахшиш, барое ки Фариза омад пешим, худаш тоқай барои аму. Кулоб рӯй мекунед, апаҷон? Бале, роҳкироша равон кунед, чуба не, аму пеш таксиҳои Кулоб мебарӣ, равон мекунишона. Дӯстон, канали манам хабар гиред, мега София Теҷи. Раҳмати. Калон, азизон, барои дастгирӣ. Охи ку нишон те, бинем торта. Тобае, майли, ака, э, майли, мода шидагай, дарди дил. Охи торта бурдан ку. Апаҷон, созен, нағзен? Чӣ хел торт заказ кунем, мекунен? Бале, чӣ хеле торт заказ кунед, мекунем. Неми боло да номеро ҳастай, суратша равон мекунед, мо торта мекунем. Торт обуна шедем, мега. Ма занакам, фаҳмо, ягон кас нест як шашлик биёра. Хеле одам боша, мо дамия равон кунад. Хетона чӣ ғам метиҳен, як торт кунен, хитон хӯрен рӯзи якшанбе, хетона савоби калон мешавад. О, некем, хумона чӣ ғам метиҳем? Не, ака, барои подписчико мекунем. Маладая куҷо шид? Торт гуфтум, нест шид. Мехри, лове, я нафари дига шава ура. Апаҷон, ай ҳами як торт чанд сомон фоида мемонад? Ҳозир ҳама чиз қимат шидагия. Ай як торт ҳичи намемонад, 40 сум ё 50 сум мемонад, намемонад, барое ки худтон медонед, ҳама чӣ қиматай. Ҳа, шашлика ёд кардам. Як каси дига шава, дарди дил мра, ту гули ҳар даст шавӣ. Оке, лове, чӣ ном дорем? Ҳазор шиди даравада сабшестамон. Торт куҷо шид? Торта бурдам, торта фурӯхтем. Ман медонистум, ака. Обуна шидам дар шумо, апа, шӯхӣ кардестам ме. Зара, обуна шидам, обуна шид. Неста ягон кас шашлик биёра, баъди торт хӯрем. Бисборай менависам, ответ наметиҳен. Чӣ нависед, Қамариддин, ответ надодан? Лове, чӣ ном дорад? Агар калон бисёр бинависад, Ютуб худаш роӣ намекунад. Читона кам бинависад, меояд. Дома шудам, апаҷон. Э, майли, апаҷон, номер роӣ кунам ё номер метиҳен, апаҷон? Инами боло да Далер закрепить ай номери Имо, Ватсап, баъд номерҳои Тоҷикистон. Ҳозир ина бо менависам Имо, Ватсап, ман меорам тона. Лове, нонхӯрак, бешӯхӣ мегум. Лове, ай куҷо шумо, номтона чӣ? Панҷ нафари дига, салом ба ҳама. Ваалайкум ба салом. Готовим куҷо шид? Охи дар роҳи ма ай Ваҳдатум, шумо чӣ, Мафтуна? Ҳозир ман, Далер додарҷон, чӣ менависам та номер? Дар ҳамин боло закрепить карда мондагӣ. Ҳозир ина номер менависам, ба намедонам чи. Ҳозир ман худам номер бинависам, ба мегум ҳамияй. И аккаунти Фаридунай, намедонам кадом аккаунтча. Ина Фариза ТВ кати навистам, номер навистам, номерои Имо, Ватсап. Далер, чиай номтон, лове? И ройгон торта аз куҷо харидорӣ мекунанд? Рангои торта, рангои торта мо аз Садбар мехарем. Дарди дил камен монд. Лоя, апаҷон, шоколад хӯр гӯем. Шӯхӣ мекунам, апаҷон. Беҳтарин ба пеш, Кароматулло азиз. Гатои ма канал надорум, подарка дар шумо. Ҳаминҷа Қамериддин навис чизе, ман намедонам. Бисёр бинависӣ, намеояд, камкам бинависӣ, меояд. Раҳмати калон касе ки дастгирӣ мекунад. Ҳозир ина шаваро меомадагист. Апаҷон, номероя номерохи намеброя, номерохи инами ма ба Фариза навистам, набуромад. Ҳозир беку як бор дига бинависам ба Фариза ТВ. Касе да меброя, бинависед ку. Да инами боло да закрепить мондагиай. Я меброи, ай сар я бубуро, ай ами эфир бо гашта будуро. Ина ба Фариза ТВ навистагиам. Фариза ТВам канал. 2 декабрда торт мекунӣ, апаҷон? Янгам день рождения дора. Бале, номерота бинавис. Хай, ман скрин мекунам, баъд менависам та. Набошам, ман гуфтам ку, дар Германия. Чанд соат шид? Намедонам, чанд соат шид. Салом, Муҳаммад Парвизод, хуш омадӣ. Ваалайкум ассалом, шумо бошед. Гуфтам, ай куҷоен? Мара напурсидеста точно. Ма гуфтам, ку дага чанд соат шид. Кремашро бо сметана чӣ тайёр мекунем? Креми дурунша, дӯстони азиз, дуруни торта, баъд қаймоқ. Торт мепазем? Бале, мепазем торт. Торта пухтем, рафт. Ватанай куҷошин? Беҳтарин зан, апаҷон, раҳмат. 3 соат шид. Ҳа, Ваҳдат бача ному чи? Э, аминҷа соата нигоҳ накардам. Ҳо, 3 соат мешавад, я 10 минут пас. Канали Айхтон даромада бинен, ҳама намуди торт. Дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса. Касеро нахондам, номадагиай. Апа, столи холира нигоҳ кардам, желудкам лоқлоқ кес. Э, мардум, номери апаҷон буромад шумода, мада нест. Каседа ки ман номер навистаестам, буромадаеста, амуро бутия нами болода закрепить ай. Ай ҷигари қурған мега, дар ҳами эфир чанд кас ба обуна шудам, раҳмат нагуфтан, гашта отписаться мекунад. Отписаться накунед. Ассалому алайкум, созен, хубе намакаса? Хуш омадӣ, апаҷон Маматиҷики. Не, ҳози гӯен. Раҳмати калон, апай Манижа, саломат. Бо тел ҳамсӯҳбат шида метонем, лове? Манижаҷон, сози хуби? Шукронаи худо, созем. Худо, сози хубӣ. Ма ози ба Фариза ТВ чанд бор номер навистестам, куами номерора далерда битие. Дӯстони азиз, каседа ки рафтеста, ай сар бинависедам рост ё ки ҳами боло будагире амудо бипартоед, нависта кадомета буромадеста. Ваалайкум, додарҷон, хуш омадӣ. Баха, касе ки лайка намонда, лайка монда. Ина маҳвоша оварда. Майла, а кашо не, раҳмат, ҳамшаҳри тоҷик. Ина номерош, ина заповедник оли менависа. Мама Теҷеке, каналта ссылкамон, подписаться, подарка. Торт пухтим, шидим? Бале, торт пухтум, шидум, бурданша. Имо дори, лове? Не. Воҳ, дарди дил, рост мегӣ. Апаҷон, изинаш гирифтай, намега номер шумо. Ин ҳозир ман агар фаҳмидаеста бошӣ, овозом рафтаеста боша, бинавис: +7, +7 999 999 358 358 88 04. Ваалайкум басалом, хуш омадӣ, модари тоҷик. Азизони дил, мега обуна бишавед. Молодая девушка, созе намакаса? Шукронаи худо, соз. Модари тоҷик, хуш омад. Ина ссылка ку, подписаться ку. Ку ссылка, мама теҷике, ссылка неста. Ҳами куҷое бирам, ҳами модари тоҷик сумкачаш дар дасташ меояд. Дӯстон, обуна шавед, мега пухтупазои Сумая. Омин, омин, иншалло. Торт чанд сум шид? Торт 150. Парто рақамота. Раҳмат, апаҷон, саломат бош. Агар гирифта бошад, ҳамун ватсап, имо, ҳамун дар бинавис. Мама теҷаке, под подарка. Апа, ватсап, имо ҳаст? Бале, ватсап, имо айдаҳавай. Нав хона дуромам, бо иҷа дуромам. Хуш омадӣ, раҳмат, дар дил миннатдор. Ма девона неку. Обуна шавед, бонувон. Далер, сағирача гир мегардӣ, ман роӣ кунам. Лове, обуна шед, 20 бор гуфтам. Ина номерош, ина номероя пай Манижа, ина номеро ман роӣ кард. Хуш омадӣ, хоҳарҷон, дар ҳаминҷа будӣ? Инами мурғсуркуна ки ман миай номер навистагӣ. Готовим дома бо зангулаш. Модар, сумкачата монди ход. Туя намешиносам, номер метам. Али акаҷону манда обуна шавем. Бо зангула. Модари тоҷик, гап надорум, гап мезанӣ, ма кайф мекунам. Нимша мераса, нига немега. Мафтунаҷон, бачаҳо. Зара кани лове гум шав, гаранг нак, бачая. Шинос шавем. Не, намондам, сумкачам ба мерам ҳозир. Не, не, раҳмат, дар кор нестай. Баха, я янгам ширинсухан дорум, аму торт заказ кунам. Зараҷон, кадом программа кати монтаж менӣ? Ман роӣ кунам, мегирӣ? Куҷо мери, бояд чӣ мегардӣ? Ҳам ҳаму хешомона ахир зан метам. Далер: салом, апаҷон, гапи як хел одамои бахила гӯш накӣ, шумо да барори кор. Раҳмат, Шарофиддин. Мафтуна апаҷон, иншон кати ҷонум, иншот кати. Регион бовар нак, брат, дурӯғай, шери Аллоҳ. Раҳмат, Далербой. Далерҷон, акаш мандам обуна шед, бозан гулаш. Торт гиҷодай бихӯрем? Торто бурда мехӯранд. Баха, кам биханд. Иҷа хонаи суман ҳаст ку? Дӯстон, обуна шед. Ку бирам кунам? Э, бача, ман ҳеҷ кас ба кор надорам. Хай, мардам ҳаматонда барор мега. Хуш омадӣ, апаҷон, раҳмат барои омадан. Чӣ кор мегирӣ, ба ма касе бошӣ? Маниш, торта кида фурӯхтӣ? Торта инами эфирда як касда фурӯхтем, намедонем, ози Солеҳ бурдагиаша. Куҷо мери, модар? Шарофиддин, акаш мандам обуна шед, бо зангулаш мега. Секрет ардумон мафтун. Дарди дил рост. Баха, хона биё, торт мехӯрӣ. Ин торти апаҷон бо янгам Кӯлоб рӯй мекуна, ҳамун номер гирифтам. Апаҷон, пули торта ҳалолот бод. Раҳмат. Корда мерам, ҳама ранги худат бекора, мега. Хушомадед, дӯстони азиз, 80 нафар. Шумо торт мекунед, мефурӯшед, мемонед прямой эфир? Мо дар прямой эфир торт мекунем, ҳаминҷо мефурӯшем. Молодая, ман обуна шудам куя, 2 ҳафта шуд. Далер: ок, братан. Не, не, раҳмат. Ду бор шид, мебуром, бо медуром. Оо, раҳмат. Ҳамун пули Ютуб баст нест, 300 доллар мегирӣ дар як моҳ. Ячи пул дӯст дорӣ, ҳа? Агар не, мо пул гирифтагиам, дӯстони азиз, ман дина фаромӯш кардам бумонум, пули Ютубмон омадагиай, бега интизор шавед, ман мемонум. Чанд сум гирифтагӣ мондам, мемонум тона. Ин моҳ чанд сум гирифтагием? Ҳозир видеои Зарра тамошо кардам, пирог форид. Модари тоҷик, саломат бошӣ. Вақт гап шумо механдам, тоза ягон майда фахр намекунӣ. Ловера файро дар Ватсап бугӯ, акманиш. Ман як торт заказ кунам барои мома. Апаҷон, раҳмат барои эфиртон. Ман имрӯз дар хона будум, эфири шумо якум бор дуромадам. Раҳмати калон шумода, ки дастгирӣ мекунед. Мо рӯзои, дӯстони азиз, мо рӯзои якшанбеу чоршанбе эфир мекунем, торт мепазем, дар эфир торто мефурӯшем. Марҳамат, касе харидор бошад, дар эфиро биёед, торт харид. Ман мактаб рафтам, духтарма овардам, омадам, торт нест. Иҷошид. Алҳамдулилло, бисмилло, торта бурдан, торт харидан. Апаҷон, як дастгирӣ кунед, мега. Иншалло, ҳозир ба дастгирӣ мекунем, ба подписаться мекунем. Якта комментария бимон дар ами ягон видеомо. Дар комментон под кардам, подарка буд. Зинда бошӣ. Лове роӣ кун. Маниш, кодум наомад, дар дига адрес роӣ кунам, мегӯм. Чӣ гуфтӣ? Мурдум аждата. Дар дигар адрес роӣ кунӣ, хай, 3 ҳафта мегам, баъд дар 10 рӯз меоя. Хай, айсар роӣ ку, хай изменить ку, айсар роӣ кун, ранги мо бику. Ма кардум то напайманиш. Раҳмат, апаҷон. Занг мезанам, сумроӣ мекунам. Илтимос, апаҷон, якта букун, чанд сум мешавад, пешакӣ роӣ мекунам. Бояд торт кун. Пешакӣ майлаш, додарҷон, ҳамунҷо бунавис, ҳамун номерда бунавис, соли ӯ ватсап бандай. Баъд гап мезанем баъди эфир. Москва роӣ мекунам, имкон уҷаҳо дарав меомадай. Бале, мо Москва роӣ кардагӣ набудем. Алло нигаҳбон боша, раҳмат. Париша, шумо дар кадом шаҳрен? Готови, ина ман рафтам, худо нигаҳбонат боша. Хуш омадӣ, дарди дил, агар эфири мо рафтаиста бошӣ, ина заряди телефони мара кам мондай. Баха хай, дӯстам, савдо буром, бо хела истодам. Баъд аму ватсап да бинавис, баъд чӣ хел тор дар кораи чандхайна, баъд нарх навошам ҳамаша, баъд чӣ мекунем? Апаҷон, баъди торт иқа авқот накардӣ мо бах. Насиб, ҳозир бега мода чанд қашед гарохшӯрбо накардан, гарохшӯрбо каданем. Апаш, бо кай эфир мекунӣ? Насиб, дарди дил, рӯзи бозор сета торт мекунем. Касе ки ҳамиҷа мухлисӣ мекунед, се одами дар ҳамин Душанбе будагида омада мегиранд ай мардум. Ай абедай дар эфири шумоям, раҳмат. Маниж, майли, хай бирама. Майлаш, майлаш, хуш омадӣ, апаҷон. Хоби ширин шумо дан. Дӯстон, обуна шавед, бо зангулаш, илтимос, нав канал кушодам, дастгирӣ кунед. Молодая девушка, шумо да беҳад дер шидагӣ нестай. Папаша, ина шавари мо омад, агака омад, папаш. Ҳо. Ёфтӣ? Ҳо. Такси. Торта гашта овардае, бумон торта. Рафтум, ждать доштам, уже занг зигде. Хоҳарча. Торт овардия, дӯстони азиз, гашта нагирифтия, кӣ мехара? Ваҳ, Солеҳ, куҷо роӣ карда будӣ? Муҳаммад Теҷаке, салому алайкум, сози, апаҷон, саломатӣ хуба? Як торт карда будем, ба ма ҳамин хона омадам, ранг чӣ борин исус намадам, охи. Як торт карда будем, фурӯхтем, авай бурда дод. Ғарибача, хуш омадӣ. Як кас нависта, ки ҳозир торт карда то бега бурда метавонем. Ҷавоб шудем? Майли, дӯстони азиз, насиб, мо ина ҳозир тез тез торт мекунем, тез тез видео мекунем, бега интизор шед. Дӯстони азиз, ба ҳаматон Раҳмат, ина раҳмат, омада дастгир. Шаварум торт дода омада. Шукр, соз, шумо созен, шукронаи Аллоҳ, апаҷон. Далер акаш, мандам обуна шед. Апаш, ман рафтум, бо миём, эфир кардем. Майлаш, гап нест, додар, омадаам, биге мо рӯзои якшанбе, рӯзи Далерҷон якшанбе. чӣ нестест? Далерҷон чӣ номероро додум, ози менависам. Торт гуфтеста, рӯзи 3 декабр ё 3 декабр некинеям. 7 декабр, малиш. Девочка шидам, молодая шидам. Майлаш. Торта гашта овардан, Али Саидов, не, апаҷони, шӯхӣ кардеста. Бурдем, дар ҳамҷа уже ждать карда истодагӣ будем, даровардум, додум, сумша додан, ҳамаш 100%. Ина, дӯстони азиз, ози ман мерам, давида када торт мекунам, бояд то шома ман торта тайёр кунам, а? Ҳозир шом ҳозир рафта торт. Истодум, рафта истодум, бо як кас навис, ки занг зад, я хоҳарчамон ай Москва занг зад, ки ту день рождения додар май то шава метавонед тайёр карда бурда? Ма гуфтум, бале, метавонем, чӣ ба не. Ҳозир инаи менеҷерро бо гонять мекунад. Язнамулло, соз, хуби, зинда бошӣ, дарди дил. Ҳамин. Теҷе. Ина ключ дода мемон, баъд дафъи дига биё. Ҳазор раҳмат, Чанд дарди буд? теҷе Ё метрои дастгирӣ мекунед. Ёрибек иш мегум, дами эфир сразу кунем. Инаи блюда дамо эфир оварда тайёр карда мегирад. Шумо ҳамҷо бестед. Шумо бестед. Али акаш, мандам обуна шед. Не ки агар желаниятон набоша, ҳеҷ. Ҳа, бо ман бовар кардам, не, ман шӯхӣ кардам. Ба такси рафта, ба такси омада, куҷо ме Не, пиёда омадум, э. Ба такси, айс ба такси рафтам, ма успел ма. Бест, бест, майле ман да ключ бите, аз додак. Часпидеста чида, барои ки уже Ёрибек обуна шебозанглаш. Дӯстони азиз, хай, майлаш, мо видео мекунем, торта эфир намекунем, эфир мекунем, гуфтам, нав да ёдум зад, заряд телефонам камай. Овоз нест, часпид. Ози овозам мера, баъди чӣ? Чӣ мекунам? Видео када мепартон, дӯстони азиз, видеора интизор бошавед. Бошад, хай.